صد هسته دو ریال فقط دو تا دانه صد 2 ریال صد بیشتر نداری اصلا. کدوم رنگی میخوای؟ خسیس نشد به خاطر 1 ریال یا 2 ریال خسیس نشد. منم یاد گرفتم تو خسیس نشو. من خسیس نیست. من میگم لتو حرف رسمی جی من خرید 9 ریال فایده 1 ریال فقط. دو دونه میگیرم میشه؟ دو دونه بگیری 20 ریال. 15 ریال نمیشه؟ 15 ریال نه من خرید آقا جان. خودت راضی به ضرری من؟ اگر راضی به ضرر من باشه دیگه چی میخوای؟ مرهانی مرهانی میخوای؟ ما دو تاشا 15 خریدیم. بسیار بد گپ زدی. جزاک الله. برادران عزیز، از برادران وطندار خیلی مشکل است هرچی خریدم، برای اینکه خیلی قیمت میگم. در حقیقت ما همینا را دو تاشا 15 گرفتیم. در نوارها هست برای شما نشان میدیم انشالله. وطندارا انا خیلی یک تا گرفتن در کار برای ما. چند ریال باشد من داشته باشم تا ریال 40 ریال است به فکر ما همگی 40 ریال دارم. بو برای رفیق خود را گرفتنیم. خیلی نگیرم با گرفتن شعبای خودم شب بهتر خوب دا. چند ریال است؟ 15. 15. چه نفهمیدم چی گفت. نه برادران این است بازار، بازار متریال، سر فرما متریال لباسا. خب با فکرم که کفایه است برای شما. یکی باز اون طرف رفته بینیم. های بیا اون طرف یک بار میرویم. بسم الله الرحمن الرحیم. بعد از نماز خواندن ماشاءالله بینید برادران عزیز، аллакай сета гирон кардан, сетушна гирон кардан, савдора сар кардаган. Азиз омода як намоз барои як барбара дар кор аст ва як тасбеҳ. Насиб як тасбеҳ. намози ҷаноза. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, ина бинед ки сетошона киштам, яъне мақсад савдо намекунам. Баъзеш киштан инҷа сетошона киштам, баъзеш ҳамаш рафтан, якташ мондааст. Инаш поли маҳкам кар магазина бинед чӣ маҳкам кар рафтан. Инашам маҳкам сеча омад рафт. Ҳеҷ ки нест дар магазина. Инаш дар магазин шиштааст. Дигарош инашам шиштаанд. Инашам ҷои намоза фарстан дар пеши шиёшон шиштагиан бар намоз наикардам. Инашошам маҳкам кардагиан. Ино маҳкам кардагиан нестанд. Дидед? Ишам хел паст магазиншам маҳкам кардагиан. Инош ҷои намоза дар магазиншон фарстааст. Анаиш аллакай намоза хондаша. Хел ба хонашгоҳ чӣ ҳастанд. Иншоалло ки мо намоза мехонем ба хоҳад дод. Чӣ гап мешавад аввал? Дар борааш чӣ гап аст? طرف ببینیم. طرف هم محکم کن مسجد رفتن. باشن در اینجا جای نماز پخته شدن. جای نماز پخته شدن. بسیارشان محکم کرد. اینه شول همجا شده سیگاری دو دوتا. او در اینجا نه او میکشن. انا اونجا جای نماز پخته مردم چرا میشن نمازشان جمع کسی که اینجا نماز خوندن. بعضی Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, дар ин ҷо бародарони мо омаданд ва маро даъват карданд, ки бародар, куҷодаӣ? Мо дар оби Замзам, биё. Магне ман дар оби, ман дар назди бозор будам, мехостам, ки бозорро ба пурагӣ наворбардорӣ кунам, аммо бародарон то инҷа маро даъват карданд ба чои Замзам. Яке аз бародарон ман, дигараш дар инҷо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳама бародаро об гирифтистам. Баракалло, баракалло. Беҳтарин оби Замзама ба қаб кардин, а? Сарчашмаи оби Замзам, а? На, бародаро, сарчашмаи оби Замзам. Гап замзам. Ин ҳами ҷое ки оби Замзам бидуни ягон добавка, на ҳатто хлор, на ай холодильник зарондагӣ, на ҳеч, ҳамта мустақим рост ай чоҳ овардагӣ. Инамҷо мегирӣ, мехӯрӣ, ки як каме мефаҳмӣ, ки чия. Шояд баъзеҳоро хунук бихӯрад, то хунук нест чои Замзам оне. Баракалло. Бародарони азиз, дар инҷо ки мебинем, бародарамон аз чой истифода бурда, дар инҷо торат карда истодам. Бародарон, баракалло. Бо баъзе одамое ҳаст, ки дар инҷо танҳо об мегиранд. Ин чоҳ, чоҳи Замзам ҳамин аст. Бародаро, чойро ба навор гирифтем, акнун мегзарем, мерем ба ҳамон бозоре, ки мо ваъда додем, ки ҳамон бозорро ба пурагӣ ба навор мегирем, пешкаш шумо мекунем. Чоҳи Замзам ҳамин, чоҳи Замзам ҳамин аст. Бародарони мо аз ин чоҳи Замзам бисёртара мехоҳад, ки аз ҳамин оби Замзам барад, ки дар ин чоҳ хлор надорад, фильтроваться кардагӣ нест. Ҳамин хеле ки аз чоҳ мебирояд, ҳамин хел шафат мегӯянд, тарака аввалаш худованд худаш, баъдан обе ки аз чоҳ мебаранд. Баракалло. Аки, куҷо мерем, насиб боша? Шом соат чанда меша? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Инҷо боз брод ресторан дай ва ба Алсалам кафе дай. Ана, яке аз тасбеҳҳои калонтарин, чало чало нақра боша, оҳана, чалон оҳана ча намудай. Тасбеҳ чӣ калона, барои реклама тасбеҳ. И чанд пул? 100 риал. Бародаро, боз дигар намуд тасбеҳ ҳастанд. Ин 100 риал аст. Боз дигар дигараш ҳастанд, тасбеҳҳо. Найҷо тасбеҳ оптум пандай тахача. На, бародаро, мо мехоҳам ба пурагӣ иҷора ба навор бигирам ва пешкаши шумо кунам, аммо бародарони мо хостанд, ки ман якҷоя ҳамроҳи ӯ равам. Воли чӣ ки медонем, воли вақт аст ва шумо хеле вақт аст, аз он нагуфтам. Ба ин хотир, иншоалло, ки ман мегардам, ба пурагӣ наворбардорӣ мекунам, то ки шумо аз бозорҳои Макка бохабар шавед. Баъд раҳим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана ин китоби Қуръон, мана ин расми Макка. мешавад. Инҷа хеле сумкае ҳаст, ки дунаш пули баклашка. Чи ин чанд пул бошад? Сумка. Баъдан инҷа ҳам овшай, ҳам бушкошай. Бушкои обдор ва бушкои холӣ. Инҷа то шава шавдам кор мекунам, прожекторошона дидем? Шабдам кор мекунам, хеле бушкачаам ҳастанд. Мара оби замзам. Ов надорам, замзам надорам. А замзам қати? 10 риёл. 10 риёл, 15 риёл. Ҷазакаллоҳ. На бародаро. Акнун мегзарем тарафи Марва Барбершоп. Оҳиста оҳиста мегзарем, мерем ва у тарафа ба пуррагии наворбардорӣ мекунем. Пешкаши шумо хоҳем кард, дӯстони азиз, бо мо бошед. Иншоаллоҳ беҳтарин наворҳо, беҳтарин ҷойҳоро мо наворбардорӣ мекунем. Ман ин бародармам речкаро пур карда бурдаиста. Оби холӣ, қутии холӣ мебара, об пур мекунам, мефурӯшам. Аз замзам мегирад, замзам гирифтан бепула. Инҷа парикмахера. Барбаршопаш ин парикмахер мешавад. Ҳоли вақт аст ба шумо. Иншоаллоҳ ман мегардам ва пурраги инҷоро наворбардорӣ мекунам. Пешкаши шумо хоҳам кард. Бародаро, навора давом метиҳем. Чанд намуд хурмо дар инҷо. Аю медонам, одами хурмохар аллакай медонам, роҳбаладо медонам, калон хурмо наст. Хурмои беҳтарин, хурмои хуба. Дар ин бара ангур, ангури тоифӣ. Ангуре ки дар Россия мехӯред, не, ҳа. Ангураи мева, лимон, апелсин. Не, албатта, чи аст? Зардолу аст? Зардолу дар ҷа қимата. И чӣ бошад? Не, не. Не, и чӣ ном дорад? Чи? Я чӣ буду фурӯш кардам. Ин айсаги ҳамҷа. Я чӣ буду фурӯш. Я чӣ буд. هذا بكام اخذ؟ Биё бирем айҷа. Савдогарош зайнити бадам. Гале, гале, гале. همین نرخ اوجا میگیریم. ماشین در 5 ریال ارزون میگیریم. Пора обгардем ку магазинро хабар гирем. Бефоида. Бо барои чи? Бародари азиз, аз он тарафам ҳаст. Дидин, ҳозир ман ин тарафа наворбардорӣ мекунам, одамрома Остак роӣ мекунам. Баъд меом, насиб боша, бо мерам он тарафа, ба пурагӣ наворбардорӣ мекунам. Беҳтарин меша. Барои ин ки агар ман қатъи ё бошам, ё маро намемонанд, ки ман наворбардорӣ кунам. Мегӯянд, ки рафтем, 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 тез рафтем, рафтем, мегӯянд. Баъд ман қафо мемонам. Ба ё қафо намон мегуфта, тешки тешки рафтем, мегӯянд. Ина, бародарон, ҷо ҷои тасбиҳ аст, яке аз тасбиҳо. الله ازرق. 55 55. قیمت همون 25 25 نیست، 25 نیست. این 30 ریال. عراق عراق. يا اكتا. Як кило, як یک кило. کیلو 30 ریال. Як кило 30 риал? Килограмм. کیلوگرم. Чун 30 сум ва якоб 60 сум. 60 ای. Ин 60. این same same. Ай, same same худои. И другой а? گوه. 10 كيلو. يلا بسم الله. بكم؟ 55 ريال. О, хамса. Панҷо. اینجا نمیگیری. Айҷа. خرماش همین چیزا نمیورین در خرگوش طرف. اوه هذا امانه مدينه كرمه غزال غزال خوبه فين ترى. روسي. روسيا، ما شاء الله تبارك الله، روسيا كثير هنا اشتري. دو تراكي. دين نامود خرما باید نمی نامودش نیست. Гӯё ки бо айҷа мерем, мо мебинем. Arkadaş. Geldi. Kaç lira? Hadi. Geldi. Рафтем, намегӯ. Geldi. Ча инаи бигем, бихӯрем, инаи чия? Хурмо шай, хурмо. Рафтем. Буромад намегира. Бародаро, навора давом метиҳем. Диққат бошен, ин бозори тарафи пушти Макка аст. Яки на шакар зур буда, ханакак буда. Якум бора хӯрисем, як қабру мехӯрем. Ина, бародаро, медароем ба бозор. Ина бозор аст. Шакар. Мазаш бад неста, ширин ай, ам бӯй най мекуна. Қабе зеб нест. Ина хурмо ку, хурморо нах наво ку. Ина, бародаро, хурмо, тарозуш. Arkadaş. Каме одаме аст. Ина савдогараш аз ра. Каме одаме аст, ки аз ин хурмоҳо харидорӣ кунад. Ама хурмои ҳаҷва. ҳамин ҳамин дар ҳамунҷо ҳамун нарх буд, 55 риёл. Ҳамин 60, агар 50 дар он боғам ҳамин нарх буд. Arkadaş. ايش هذا واحد لا اكل، اعطيني خمسة أربعة. أنا لا أكل. Ҳама ҳама бихӯра, бугу, бифоҳма. نمیخوره معلوم چی. ماشاءالله. هذا গুজরাট। হ্যাঁ, আর আছে কার্টুন আছে? নাই নাই। আছে কি বলো নাই? কিসের কার্টুন? কানের অভাব নাই। ҳамин. Не, намегам мара. Ҳа, чӣ мега? Шори. Мада мумкин съёмка кардам. Навай. Ку биёҷа. Бисмиллоҳир роҳманир роҳим. Мулоима я? Аҷба ҳамин. Свежая. Не, баъзеш сахт аст. Мара куята. Биём. هذا كيلو 60. Акаҷон, инҷа бибро. Ҳам додини ки. Не, ман бояд ҷа бихарам. Биё, матра съёмка кунам, ту бихар. Салому алейкум, бародарони азиз. Ин аст найшакар. Боз ба шумо нишон медиҳем. Салому алейкум. Бародарони азиз, ин найшакарро бинед, чӣ қадар овардагиам. Ана ира боз ба пурагӣ ба шумо нишон медиҳем. Шумо ба фикрам, ки дар ҳаётон хӯрдагӣ нестем. Барои ранги қамише. Ана ҳозир мебинем, ҷа чӣ гап аст. Соки найшакарро мезанем. Ина мошин қадим меорамеш. Чӣ қадар бисёр аст. Русӣ 71 000, ғайри русӣ 81 000. Инам 16 феврал наздиктарин бо онҳо меомадагӣ. Бародарони азиз, ду намуд Бургантур, ду намуд тур дора: якташ 56 000 ба фикрам, якташ 72 000. Эконом дора ва люкс бигем да, ду намуд. Барои ҳамин бародар 71 000 шуда. Машалло, ҷазакалло. Ҳай, маълумоти пуррара ба номраҳои телефоне, ки мемонем дар болои экран, маълумоти пурра метавонед гиред. Худо хоҳад кардам, компютер дам як солҳо дига бу як кастом намедиҳад. Ҷазакалло. Ина бозорро наздик мешавем. Ӯ чия ӯ? Найшакар хуб ё найшакара? Ҳамира мега, найшакара мега. Тари харида види, касера хушоб гирида види. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Камера чира диде? Юсуф. Ҷазакаллоҳ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Дуо мекунем, Худо бахшандаи меҳрубон қадамҳои мубораки шуморо насиб гардонад ба хонаи худ, ба анами ҷое, ки мо гаштесем, ба анамиҷа. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Иншоаллоҳ, бародарони азиз, мо кӯшиш мекунем, ки камиам бошад ва зиёд ҳам бошад, наворбардорӣ кунем, барои оне ки шумо аз ҳар тарафи Макка, ҳар ҷое ки мо мегузарем, шумо он ҷоҳоро бинед. Дӯстони азиз, дар ҳақиқат рӯпарӯ мешавад инҷо ё ки баъд аз Макка аст, пушти Макка аст ё тарафи чапи рости Макка аст. Бародарони азиз, муайян кардан хеле мушкил аст. Ҳар як тарафиш ки мерай, ҳамин хел бозор ҳаст, одам бисёр аст, ҷои савдо аст, мошинҳои зиёд аст, одамҳои зиёд ҳастанд. Ба ҳамин хотир, бародарони азиз, мо ҳаминҷоро наворбардорӣ мекунем, пешкаши шумо мекунем. Ҳозир дар рӯпарӯи мо як бозоре аст, ки ҷои савдо аст ба пуррагӣ. Ин бародармон дар он ҷо хурмо мехарад. Чанд кило хурмо мехарем? 10 кило бихарем, ки аз он як аз ки мо 20 кас мемирем, хурмо хӯрем. Я одам қади 20 кас меояд. Я одам қади 20 кас. Я одам чӣ мега? 1 кило хирмо бде, 1 кило хирмом биёр. Бародари азиз, бошен саломат. Рамазон да мемонагӣ. Дар Рамазон умра меояд. Бародароне ҳастае, ки бародароне ҳастанд, ки вақте ки мефаҳманд, ки мо бармегардем, иншоалло, ё ҳаҷ рафтем, ва ё орзу мекунанд, ки бародар, кай бармегардӣ, ки мо зиёрати ту биёем, аз оби Замзам бинӯшему аз хурмои ҳаҷва бихӯрем ва аз тасбеҳое, ки шумо аз ҳаҷ меорем, тасбеҳо истифода барем, гирем. Ба ҳамин хотир бародарони мо зиёд ҳастанд, ки ба зиёрати мо меоянд. Иншоалло, ки мо ҳам кӯшиш мекунем, ки чӣ қадаре ки пул дорем, ҳамаша бихарем, ба шумо туҳфа барем. Ина, бародаро, ин аз мо ду тараф бозор бозор мешавад, бозори калон мешавад. Инҷо бошад барои кӯдакҳо, барои калонҳо румол ҳаста, сари либос ҳастанд. Дар ин ҷо бошад заҳр, зер, заҳр, зевар меган, зеру зевар меган, зебу зинати занак, яъне тилло. Тиллоҳо дар ин ҷо хеле бисёр аст. Анаҷа чанд чӣ намуде, ки шумо барои шумо Пепси дар кошад, Пепси дар кор аст, гамбур дар кошад, гамбур ҳаст, тилловорӣ, зебу зинат. Ана бинед, беҳтарин аст. Анаи шайхҳоро, ин пулошон дар дастшон. Баракалло. Салому алайкум. BBC, BBC. На, бародаро, як занем. Бародароне, ки дар ин ҷо ҳастанд ва ҳангоми наворбардорӣ кардани мо онҳо баъзеаш бисёртар хурсанд мешавад ва дасташонро лайк мегузорад, лайк мекунад. Бародари мо. مرحبا تركيا، مرحبا تركيا، مرحبا تركيا. ايش هذا؟ ما انا تركيا. انت تركي؟ No Turkish. روسيين اهلا وسهلا. تاجيك. فكرتكم تركيين والله. تاجيكية تعرف؟ انا يمن. انت تركي؟ انا يمني. احنا تاجيكستان تعرف؟ روسيا تعرف؟ روسيا اسمعها بس ما اعرفها. سمعت اسم روسيا؟ الاتحاد السوفيتي كان من قبل. سمعت سمعت. هنا في نفس مصر باللغة التاجيكية. باللغة التاجيكية. يا جان جان السلام عليكم. باللغة التاجيكية نفس المصحف. باللغة التاجيكية كان التاجيكية ما. السلام عليكم، كيف حالكم وش اخباركم علومكم؟ عساكم طيبون. نحن اخوان هنا وانتم ضيوف الرحمن. لا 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 الحرم. See you. How much? How much? نه برادر. هم سنگی هم سیاه. نه برادرها اینجا هست جایی که دلار فقط اینجا دلار میگن دلار رو боз тарафи аз роҳу пара агар бинед шумо хеле дур аст, лекин мо рафта навабардорӣ мекунем ва ба шумо нишон медиҳем. Бозор аст. Мегзарем. На бародарони азиз, мо гузаштан мегирем. Нафароне ки бояд манъ кунам, баъзеаш манъ намекунам, баъзеш манъ мекунам. Яке шумо гузаштан гиред, он кас шуморо намедиқад, барое ки инҷо қадру қимати одам нисбати мошин хеле баланд аст. Агарчи светофор набошад, инҷо пешход набошад, лекин қадру қимати одам дар инҷо хеле баланд аст. Аз қабристон мебароем. Бародарони азиз, хеле ки мо медонем, вақте ки падар модари мо аз дунё мегузарад, вақте хештабори наздики мо аз дунё мегузарад, ба қабристон мебарем. Алҳамдулиллаҳ, имрӯз мо ба ёди қабристон дар Макка бошем, ба қабристон омадем ки маргро ба ёд биёрем. گفتیم نه همین دفعه از بم یک کس دیگه میگه مقبره. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. درباره اینجا چه خوب میشید؟ خب الحمدلله. چی قبرستان معالا در مکه مکرمه از سمت معبده میایی به طرف خوب خونه پیامبر صلی الله علیه و سلم، خونه که حاجت خونه شده ابو جهل توالت شده که همون طرف. خوب قدیم یکی از قدیمترین قبرستان هایی که در عهد رسول صلی الله علیه و سلم بود. خب در اینجا دفن کرده شده است از مشهورترین و بزرگترین، اگر بگیم از طاهرترین زن روی عالم، خدیجه ابن خویلید ام المؤمنین علیه السلام، مادر مؤمنان، همسر اول پیامبر صلی الله علیه و سلم، خدیجه ابن خویلید. پیامبر صلی الله علیه و سلم همسرش خودش به دست خودش در انا همینجا دفن کردگی است. شخصان مشهور اصحابی که در اینجا گور کردگن اینچنین Ба ғайр аз асҳоб худи Абдулмуталиб ибни Ҳошим дар ҳаминҷо гур кардагиай, бобои Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам. Абутолиб ибни Абутолиб, амаки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, яке аз муҳофизони Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам, дар ин ҷо дафн карда шудагиай. Хуб, мо ба Танъим рафтем, гуфтем ҳамроҳи Оиша бародараш ба Танъим рафт, ҷой меход ба сан Абдурраҳмон ибни Абубакр разияллоҳу анҳу дар ҳаминҷо дафн карда шудагиай. Хуб, духтари Абубакри Сиддиқ Асмоа бинти Абибакр радиаллоҳу анҳумо дар ҳаминҷо гур карда шудагиай. Хуб, инчунин дар бора ки гуфтем, фарзанди Асмоа бинти фарзанди Зубайр ва фарзанди Асмоа Абдуллоҳ ибни Зубайр разияллоҳу анҳум ҷамиан дар ҳаминҷо гур карда шудагиай. Абдуллоҳ ибни Зубайрам мо алҳамдулиллоҳ, яъне суннат аст ки барои хотири ёди марг кардан ҳар як кас бояд як қабристонро зиёрат кунад. Барои ҳаминам иншоаллоҳ мо дохили ҳаминҷо шудем. Бо Хадича ибни Хувайлид Уммулмӯминин шахсиятест ки аввалин касест ки ислом меорад. Мо гуфтем ки вақте ки дар Иқра, дар ғори Ҳиро, нузули аввалин каломҳои муқаддаси илоҳӣ мешаванд ва Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба хонааш боз мегарда, ба вақте ки меларзад танаш, мерава ба фарзанд бачаи амакиш Хадича ибни Хувайлид бигем Уммулмӯминин, ба бачаи амакиш Варақа ибни Навфал хабар метиҳад ки Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамхели шудагия. Хабардорш мекунад ки вай расул шудагия. Баъд аввалин шахсияте мешавад ки ба рисолати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам имон меорад ва аз ҷумлаи аввалин мусалмонҳо мешавад. Хадича ибни Хувайлид шахсиятест ки Аллоҳи мутаол аз болои ҳафт табақаи осмон бар Хадича ибни Хувайлид Ҷибрилро мефиристад ва Ҷибрил алайҳиссалом ба Муҳаммад башорат медиҳад ки Аллоҳи мутаол ба Хадича ибни Хувайлид салом мегӯяд ва аз номи ман ҳам ба Хадича ибни Хувайлид саломи маро бирасон, яъне ҳам аз номи Аллоҳ ва ҳам аз номи Ҷибрил алайҳиссалом. Баъд ин Хадича ибни Хувайлид аз ҷумлаи касоне мешавад ки бигем тоқати бардошти ин қадар бузургие ки Аллоҳ вайро додагия намекунад, бисёртар дар тоат ибодат мешавад ки ман ки ҳастам ки Худованд болои ҳафт табақаи осмон ба ман салом мефиристад. Хуб, дигар хуб, аз дар рӯи дунё Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳадисе ки Абу Ҳурайра ривоятш мекунад, дар рӯи олам чор зан бузургтарин занҳо дар назди Аллоҳ ба икромтарин занҳо ҳастанд. Аввал Марьям ибнати Имрон, дуввум ҳамсари Фиръавн, севумуш Хадича ибни Хувайлид, чорумуш Фотимату Заҳро ибнати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки мо Фотимаро дар Бақия ва ина инҷо Оишаро ҳам дар Бақия ва ина инҷо дар Макка Аллоҳ таоло моро насиб кард. Уммулмӯминин Хадича алайҳиссаломро дар ин ҳамин ҷое ки дафн карда шудагия. Инчунин аз дар ин ҷо шахсиятҳои машҳур Ибни Ҳаҷар, яке аз муҳаддисин Ибни Ҳаҷари Ҳайтамӣ, олими муосир Абдуллоҳ ибни Боз ки дар ҳамин ҷо дафн карда шудагия. Воқеан тамошо шуда ки чӣ мехоҳам. يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما میتونی سوال کنی؟ على حبيبك خير الخلق كلهم. ҳаминҷо дида мешавад, чӣ хел ки ҳаминҷо десем, ҳаминҷо ҳам хел мебинем. Гузаштем, бисмилла. Салому алейкум, бародарони азиз. Ин қисми қафо, қисми пушти Макка мебошад. Бо диққат тамошо кунед. О, ҷое ки ман шумо рафтам, чанд рӯз меорам, ана ин бозорча, ана инҷам бо яке аз бозорҳои Макка мебошад, ки нархи наваш бениҳоят арзон аст. Ва ман дорам сум. 40 сум дорам. Чӣ мекунед? Форма? Мохам 40 сум намерасад. Иҷа арзон намегум амаш. Бародаро бинем. Чаро қатъи бародаромо. Сар манзили ки мерем, модармон? Хатича. Иншаллоҳ мерем мебинем. Шуморо ҳам бо нишон метем ҳамроҳи худ. Мардам кафтаро мебинам, ҳавасшон мекунам ки съёмка кунам. Бисмиллоҳ. Ин бозорам хам моя нишон тем. Биё тарафи бозор бурем. Бародаро нишон тем. Ин бозори пушти Макка. Инҷо об ҳаст. Об бояд инҷо мехардем. Баклашка ҳаст. Баклашка бояд мехардем. Ҳар он чизе ки дар кор аст, инҷо метавонем харидорӣ намоем. Воҳ, ӯ тасвирам ин чанд какаона? Она. Не зарча намегум, баргиша. Бисмиллоҳ. Даста ҳар ҷода нарасонӣ бача. А. Нара рост бура бача. Бошка пра. Во арзон аст. Қати овша дар кошон. Хина гирифтӣ? Хина ма куҷо дам наёфтум амро. Оя, опотан дошади? Ола юсудим. Не крилиш. Креветки ҳам буда дидӣ? На. Креветки. Ва меган креветки намехӯрад одам. Дар Арабистон креветки боша, маш креветки хӯрданаш ҳалол да. Хӯрданаш дуруст да. Не бозора. 10 сум. Хурмаҷои хушрӯ. Хурмо. Ина бародарои мо, ина худи ман, бародарони азиз, иншолло ки бози бо яке аз ҷойҳои таърихии шаҳри Маккаро ба шумо нишон метиҳем ки ҷое ки модармон дар инҷо хобидааст. Ина ҷои намозо. Макка бозора инҷо гасиса ҳам дора, якчанд гасисаҳои тамом. Инҷо ҷои савдо Макка. Охирда ҷои симкартафурӯшӣ ҳам ҳаста. Инҷо симкарта метавонед харид. Як гурӯҳ мардум ҷамъ шудем. Гузаштанашам бепеш ход. Нигоҳ мекунем дар Арабистон чӣ хел мегзарем. Мошина рафтеста, на светофорай, на остановка. Мошинам хеман мекунӣ, мегзарӣ. Баробаро гузаштестам, ки мегзарем. Занакон дугана ба на ду кас ҳастанд, тамом. Сози тағо? Дар инҷа хоҳишманд, дар касе ки мехоҳад мера, касе намехоҳад мера, зикри хича мекунам, дар гастисаш хоб мера. Мо шукронаи худо тавоф кардем, намози пешин асра хондем, то шома як чарх мезанем, на вақти холигида як чарх мезанем, мерем иншоаллоҳ ҷои таърихиро мебинем, бо пешкаш шумо мекунем иншоаллоҳ, ки бо мегардем. Танҷаи раҳбараи ин кӯчаҳо ҷои фурӯшӣ, ҷои савдо, ҷои бас, ҷои зиёрат, ҷои намозхонӣ. Рӯзе ки мо ҷа гаштем, надидем, ки як кас хат як кас ҷанг кунад, як кас як каса дод бида, як кас аз як каса вағаз кунад, як кас як каса бига, ки айҷа бишед, ауҷа бишед. Надидем. Касе ки асабонӣ шид, ана ин келиш мекунем, тамом. Сабр кӯе, бача, тамом, дигар гап нест. Бародаро, ҷам буд. Мардум дар қадри кӯча мешинанд, мешинанд, чизи доранд, мегиранд, дига намекунанд, ки ҷошон мераса, намераса столда, вале парво надоранд столда шидан. Ана ҷои гастиса боша, ин кӯча боша. Чӣ дига? Ин автобусҳои дуэтажа бари на, якум этаж барои бор аст, дуюм этаж барои одамо. Ин бародарам бо дар инҷа расм кашидаста, навистеста. Ҳамроҳи мо боша, рафтеста. Алҷазира хотел, меҳмонхонаи Алҷера, Алҷазира. Фақат як гастинсаи Тоҷикистоно мерасанд. Як кӯдакҳо хуш набинед сар формаҳошон. Мо якум бор омадем, рости гап, чӣ хеле ки тӯҳфа, подарка пеш омад, хуш омад гуфта гирифтем барои ҳама аҳлу байди оиламона якдонаӣ. Ана барои мардума ҳар хел тӯҳфаҳо гирифтем, барои нафаре ки ҳозир аз зиёрат меояд. Аммо худо розӣ шава, насиб боша, бием соли оянда боз барои аҳли байт аввал ба пуррагӣ харид мекунем ва барои мардума боз ҳама хел. Касоне ки дар Мадина омадан харид карданд, дар Макка агар харид мекунанд, боке надошт. Ино ҳамаш дар ҳолати дар вақти зиёрати ҳаҷи умра дар фарзӣ беҳтара Макка аз Мадина харид кардан, туҳфа харид кардан арзонтар дорад. Дед, куҷо мерем, иншоалло, насиб боша? Насиб боша, ҳозир қабристони Биби Хадиҷа, зани пайғамбари аввал, зани аввали пайғамбари Худо Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, модари Фотима. Насиб боша, қабристонро зиёрат мекунем, пас мегардем ба намози шом. Иншоалло. Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам худаш дар Мадина аст? Пайғамбари Худо худаш дар Мадина, дар Масҷиди Набӣ дафн шудааст. Ҳамсари аввалиш пайғамбари Худо Хадичаро гирифта буд. Ҳамон вақт Хадича 40 сола буд, пайғамбари Худо 25 сола. Дини исломро қабул кард ва пайғамбари Худо ӯро дар никоҳи худ дароварду. Бо ҳамун зиндагиро ба сар бурданд ва Фотимаи Зуҳро аз ба дунё омад. Ба дунё омад. Зани Ҳазрати Алӣ? Бале, духтари пайғамбар Фотима дар мисл ба мисли пайғамбари Худо буд. Он қадар чӣ буд? Монанд буда. Монанд буд. Имом Ҳасан, имом Ҳусан фарзандони биби Фотима аст. Аллоҳ, ташаккури зиёд. Инами қабристон ба номи қабристони биби Хадича, Машаалло. Уммулмӯъминин. Салавот бар Муҳаммад. Ман, бародаро, чӣ хеле ки шумо каме бошам маълумот фаҳмидед, маълумот гирифтед дар бораи инҷо, иншоалло ки бо ба пуррагӣ дар бораи инҷо маълумот мегирем, худо хоҳад. Ана агар дар байни намозҳо, намозҳои пешин ва аср ва шом, агар мо чунин ҷойҳоро нагардем, баъд шумо аз куҷо мефаҳмед, аз куҷо медонед? Ба ҳамин хотир, бародарони азиз, мо ҳам аз ҳамин истифода бурда, чунин ҷойҳои муқаддас, чунин ҷойҳои зиёратӣ, чунин ҷойҳои таърихӣ мебием. Иншоалло ки атеист ҳам даиҷа, иншоалло ки мебием ва маълумот мегирем дар бораи чунин ҷойҳо ба пуррагӣ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. طريق اي عجي. نمیدرانه، فقط لا يمكن الدخول هذا ابدا. هناك محمد راح هناك. Ардакура мемонан охи? هناك. Хумо мемонан. هيا حجي عشان الطريق. عجي عجي عجي، يلا نزل هناك. ما يسأل يا اخي، يا اخي ما يسأل. هيا عجي. Тамом. Утака диям такате. Бачако мерем, а? انت عليك يا بسم الله الرحمن الرحیم. يا عمتي عليك كلميني. Иншоалло ки имрӯз шояд ки охирон рӯз бошад. Мо дар тавоф ҳастем. Нияти тавоф ва пеш. Салому алейкум, бародарони азиз. Ин қисми қафо, қисми пушти Макка мебошад. Бо диққат тамошо кунед. О, ҷое ки ман шумо рафтам, то чанд рӯз меорам. Ана ин бозорча. Ана инҷам бо яке аз бозорҳои Макка мебошад, ки нархи наваш бениҳоят арзон аст. Ва ман дорум сум. 40 сум дорам. Чӣ мекунед? Форма? Охам 40 сум намерафтем. Иҷа арзон намегум амаш. Бародароро бинед. Чаро қатъи бародаромо сар манзили ки мерем, модармо? خدیجه رضی الله عنها. خدیجه. انشالله میرم ببینیم. شما را با نشون بدیم همراه خود. مردم کفتارا میبینه حواس میکنه که سیام کنه. بسم الله. این بزرگم خمویا نشون تده. به طرف بزرگ بریم. برادرها نشون تده. بزرگ پشت مکه. اینجا آب هست. آب باید اینجا میخریدیم. بخلاشکا هست. بخلاشکا باید میخریدیم. هر چیزی که در کار است اینجا میتونیم خریداری نماییم. واه او تصویر همین چند کامه. اونا. نه زرد چنه میگم برگیشه. بسم الله. دست هر جدا نرسانه بچه. آه. نه راست برای بچه. بوشکا پره. واه ارزانه. قطعی آو شده در کشم. خینه گرفتی؟ خینه ما کجا ده من نیفتم آن را. وای سر. یا آب هم دو شدی؟ ولا يسدين. نه کریلش. کریویت هم بوده دیدی نه؟ کریویت کی؟ با میگن کریویت کی نمیخوردم. در عربستان کریویت کی باشه؟ من کریویت خوردنش حلال ده. خوردنش درست ده. نه بزرگه. 10 سوم. خرماجور شو. خرما. اینا برادرای ما. اینا خود من. برادران عزیز. انشالله که بازی با یکی از جایهای تاریخی شهر مکه رو به شما نشون میدیم که جایی که مادرمون در اینجا خوابیده است. اینا جای نمازا. مکه بازار اینجا گسیسه هم داره، یک چند گسیسه های کلان اینجا جای سودا هم هستن. نه آخر ده جای سیمکارت فروشی هم هستن. اینجا سیمکارت هم میتونید بخرید. یک گروه مردم جمع شدیم. گذشتنشم بپش خود میگم اکنون در عربستان چی خیلی میگذاری ماشین رفته سن نه سیتافورای نه شنافکه ماشین هم که من اکنون اکناری برابر گذشته سن خیلی میگذاری. زنکان بودنه نه. Ду кас ҳастан, тамом. Сози тағо? Дар инҷа хоҳишманд, дар касе ки мехоҳад мера, касе намехоҳад мера, зикри хича мекунам, дар гастисаш хоб мера. Мо шукронаи худо тавоф кардем, намози пешин асра хондем, то шома як чарх мезанем, ина вақти холигида як чарх мезанем, мерем, иншоалло ҷои таърихиро мебинем, бо пешкаши шумо мекунем, иншоалло ки бо мегардем. Танҷей. Раҳбараи ин кӯчаҳо ҷои фурӯшӣ, ҷои савдо, ҷои пас, ҷои зиёрат, ҷои намозхонӣ. Рӯзе ки мо ҷа гаштем, надидем ки як кас хат як кас ҷанг кунад, як кас як каса дод бига, як кас як каса вағаз кунад, як кас як каса бига ки айҷа бишед, ауҷа бишед, надидем. Касе ки асабонӣ шид, ана ин хелиш мекунам, тамом. Сабр кӯ, бача, тамом, дигар гап нест. Ана бародаро, ҷам буд. Мардум дар қадри кӯча мешинанд, мешинанд, чиз доранд, мегиранд, дига намекунанд ки ҷошон мераса, намераса, столда хеле парво надоранд, столда шинанд. Ана ҷои гастиса боша, ин кӯча боша. Чӣ ин автобусҳои дуэтажа бари на, якум этаж барои бор аст, дуюм этаж барои одамо. Ин бародарам бо дар инҷа расм кашидаста, навистаиста. Ҳамроҳи мо боша, рафтаиста. Алҷазира хотел, меҳмонхонаи Алҷера, Алҷазира. Фақат як гастинсаи Тоҷикистоно мерасанд. Як кӯдакро хуш мебинед, сар формаҳошона. Мо якум бор омадем, рост рафт, чӣ хеле ки тӯҳфа, подарка пеш омад, хуш омад гуфта гирифтем барои ҳама аҳлу байди оиламона якдонаӣ. Ана барои мардума ҳар хел тӯҳфаҳо гирифтем, барои нафаре ки ҳозир аз зиёрат меоянд. Аммо худо розӣ шава, насиб боша, бием соли оянда боз барои аҳли байт аввал ба пуррагӣ харид мекунем ва барои мардума боз ҳама хел. Иншоалло насиб карда. Касоне ки дар Мадина омадан харид карданд, дар Макка агар харид мекунанд, боке надошт. Ино ҳамаш дар ҳолати дар вақти Зиёрати ҳаҷи умра дар фарзӣ беҳтара Макка аз Мадина харид кардан, туҳфа харид кардан арзонтар мегаштанд. Дед, куҷо мерем, иншоалло, насиб боша? Насиб боша, ҳозир қабристони Биби Хадича, зани пайғамбари аввал, зани аввали пайғамбари Худо ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, модари Фотима. Насиб боша, қабристонро зиёрат мекунем, пас мегардем ба намози шом. Иншоалло. Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам худаш дар Мадина аст? Пайғамбари Худо худаш дар Мадина, дар Масҷиди Набӣ дафн шудааст. Ҳамсари аввалиш пайғамбари Худо Хадичаро гирифта буд. Ҳамон вақт Хадича 40 сола буд, пайғамбари Худо 25 сола. Дини исломро қабул кард ва пайғамбари Худо ӯро дар никоҳи худ даровард. Бо ҳамун зиндагӣ ба сар бурданд ва Фотимаи Зуҳро ба дунё омад. Ба дунё омад. Зани ҳазрати Алӣ? Бале, духтари пайғамбар Фотима дар мисл ба мисли пайғамбари Худо буд. Он қадар чӣ буд? Монанд буд. Монанд буд. Имом Ҳасан, имом Ҳусан фарзандони биби Фотима аст. Иншоалло. Ташаккури зиёд. Номи қабристон ба номи қабристони биби Хадича. Машаалло. Уммулмӯъминин. Салавот бар Муҳаммад. Ман, бародаро, чӣ хеле ки шумо каме бошам маълумот фаҳмидед, маълумот гирифтед дар бораи инҷо, иншоалло ки бо ба пуррагӣ дар бораи инҷо маълумот мегирем, худо хоҳад. Ана агар дар байни намозҳо, намозҳои пешин ва аср ва аср ба шом, агар мо чунин ҷойҳоро нагардем, баъд шумо аз куҷо мефаҳмед, аз куҷо медонед? Ба ҳамин хотир, бародарони азиз, мо ҳам аз ҳамин истифода бурда, чунин ҷойҳои муқаддас, чунин ҷойҳои зиёратӣ, чунин ҷойҳои таърихӣ мебием. Иншоалло ки атеистам даиҷа, иншоалло ки мебием ва маълумот мегирем дар бораи чунин ҷойҳо ба пуррагӣ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. طريق طريق طريق، هيا حجي، يلا. نعمل فقط لا يمكن الدخول هذا ابدا. هناك محمد راح هناك. Алла кура мемонан охи? هناك. Хумо мемонан. هيا حجي عشان طريق. حجي حجي حجي، يلا نزل هناك. ما يسأل يا اخي، يا اخي ما يسأل. هيا حجي. تمام تمام. Утака диём такате. Бачако, мерем, а? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Алайкум Каме ассалом маълумот ва мегуфтед дар бораи раҳматуллоҳи. инҷо. Бисёр хуб мешед. Хуб, алҳамдулиллоҳ, чӣ, қабристони Маъоло дар Маккаи Мукаррама, аз самти Маъбада меоӣ ба тарафи, хуб, хонаи Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, хонае ки ҳоҷатхона шудаги, Абуҷаҳл таваллуд шудаги, ку ҳамун тараф. Хуб, қадим, яке аз қадимтарин қабристонҳое ки дар аҳди Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам буд. Хуб, дар ин ҷо дафн карда шудааст аз машҳуртарин ва бузургтарин, агар бигем, аз тоҳиртарин зани рӯи олам, Хадиҷа ибни Хувайлид, Уммулмуъминин алайҳа салом, модари муъминон, ҳамсари аввали Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, Хадиҷа ибни Хувайлид. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамсарашо худаш ба дасти худаш дар ана ҳамин ҷо дафн кардагӣ аст. Хуб, шахсони машҳури асҳобе ки дар ин ҷо гур кардаган, инчунин ба ғайр аз асҳоб худи Абдулмуталиб ибни Ҳошим дар ҳамин ҷо гур кардагӣ, бобои Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам, Абу Толиб ибни Абу Толиб, амаки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, яке аз муҳофизони Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам, дар ин ҷо дафн карда шудагӣ. Хуб, мо ба Танъим рафтем, гуфтем ҳамроҳи Оиша бародараш ба Танъим рафт, ҷой меход ба сан Абдурраҳмон ибни Абубакр разияллоҳу анҳу дар ҳамин ҷо дафн карда шудагӣ. Хуб, духтари Абубакри Сиддиқ Асмоа бинти Аби Бакр радиаллоҳу анҳумо дар ҳамин ҷо гур карда шудагӣ. Хуб, инчунин дар бора ки гуфтем, фарзанди Асмоа бинти фарзанди Зубайр ва фарзанди Асмоа Абдуллоҳ ибни Зубайр разияллоҳу анҳум ҷамиан дар ҳамин ҷо гур карда шудагӣ. Абдуллоҳ ибни Зубайрам, алҳамдулиллоҳ, яъне суннат аст ки барои хотири ёди марг кардан ҳар як кас бояд як қабристонро зиёрат кунад. Барои ҳаминам иншоаллоҳ мо дохили ҳаминҷо шудем. Бо Хадича ибни Хувайлид Уммулмӯминин шахсиятест ки аввалин касе аст ки ислом меорад. Мо гуфтем ки вақте ки дар Иқра, дар ғори Ҳиро, нузули аввалин каломҳои муқаддаси илоҳӣ мешаванд ва Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба хонааш боз мегарда, ба вақте ки меларзад танаш, мерава ба фарзанд бачаи амакиш Хадича ибни Хувайлид диги Уммулмӯминин ба бачаи амакиш Варақа ибни Навфал хабар метиҳад, ки Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамхелӣ шудагия. Хабардорш мекунад, ки вай расул шудагия. Баъд аввалин шахсияте мешавад, ки ба рисолати Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам имон меорад ва аз ҷумлаи аввалин мусалмонҳо мешавад. Хадича ибни Хувайлид шахсиятест, ки Аллоҳи мутаол аз болои ҳафт табақаи осмон бар Хадича ибни Хувайлид Ҷибрилро мефиристад ва Ҷибрил алайҳиссалом ба Муҳаммад башорат медиҳад, ки Аллоҳи мутаол ба Хадича ибни Хувайлид салом мегӯяд ва аз номи ман ҳам ба Хадича ибни Хувайлид саломи маро бирасон. Яъне ҳам аз номи Аллоҳ ва ҳам аз номи Ҷибрил алайҳиссалом. Баъд ин Хадича ибни Хувайлид аз ҷумлаи касоне мешавад, ки мегӯем тоқати бардошти ин қадар бузургие, ки Аллоҳ вайро додагия, намекунад, бисёртар дар тоат ибодат мешавад, ки ман ки ҳастам, ки Худовандам болои ҳафт табақаи осмон ба ман салом мефиристад. Хуб, дигар, хуб, аз дар рӯи дунё Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ҳадисе ки Абу Ҳурайра ривоятш мекунад, дар рӯи олам чор зан, мегӯем, бузургтарин занҳо дар назди Аллоҳ, ба икромтарин занҳо ҳастанд. Аввал Марьям ибнати Имрон, дуввум ҳамсари Фиръавн, севумуш Хадича ибни Хувайлид, чорумуш Фотимату Заҳро ибни ибнати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки мо Фотимаро дар Бақия ва ина инҷо Оишаро ҳам дар Бақия ва ина инҷо дар Макка Аллоҳ таоло моро насиб кард, Уммулмӯминин Хадича алайҳиссаломро дар ин ҳамин ҷое ки дафн карда шудагия. Инчунин аз дар ин ҷо шахсиятҳои машҳур: Ибни Ҳаҷар, яке аз муҳаддисин, Ибни Ҳаҷари Ҳайтамӣ, олими муосир Абдулло ибни Боз, ки дар ҳамин ҷо дафн карда шудагия. Воқеа тамошо сурат мо чӣ мефаҳмам. يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما метавонӣ суол бигирам. على حبيبك خير الخلق كلهم. Ҳамҷа дида меша. Чӣ хел ки ҳамҷа десем, ҳамҷа ҳам хел мебинем. Гузашта. Бисмилла. Инами автостоянкара гуфтам, ки автобусо меояд, бепул мебара мардума. Назди мардума давидан шавем. Агани баъзеаш як қадам аст, як қадам аст гостиницаш. Бисёрш хай дуртарак аст, аями ҳисоб. Такси беинсофи бада. Барам ҷамъия бепул мера. Намедонам, мебинем хонаша. Салом алейкум. О, хати. Мешава. Мекаша хушва? Хабар мегирӣ. Камтарак давом метем. Баъд аз масҷид баромадан ҳамаи одамо ба ҳар тараф ҳам мешаванд. Ана нафароне, ки аз тарафи гостиница, яъне меҳмонхонаи мо ҳастанд, ҳамаш ҳамин тараф мераванд. Дар он ҷо ҳаст як автостоянка барои автобусҳо, барои автобусҳои гостиница, автобусҳои бепуле, ки аз ин ҷо мешинӣ, гостиница мебаранд, ё ин ки 10-15 риол мети, такси карти мераванд, ё ин ки мехоҳӣ, пиёда ҳамравӣ мешавад. Дар ин ҷо шарбати манго аст, ҷуз мегем. Метавонед пиёда якта гиред, хӯрда хӯрда равем. Саломат бошед. Хоб, боздид, бародарони азиз, саломат бошед. Баъд аз баромадан аз пеши Макка мегзарем, иншоалло, ба тарафи автобус мерем, ҷое ки автобусҳо ман мекунанд, ба онҷа мерем. Инҷо оби Замзам аст. Ҳар гӯшаву каноре ки ҳаст, дар ин ҷо оби Замзам гузоштагиам барои ҳоҷиҳо. Аммо бисёр нафарон мехоҳанд, ки аз чоҳи Замзам об хӯранд, ба хотире ки як бор чоҳра бибинанд. Шахсан вақте мо омадам, оби Замзам гуфтан дар ҳар гӯшаву канор, ман қариб ки аз бисёр ҷойҳои инҷо об нӯшидам. Аммо дар дилам буд, ки ман бояд равам аз чоҳи Замзам нӯшам. Бо ҳамроҳи бародарон, ки дар эфир буданд, рафтам. То сер кардан ман аз чоҳ об нӯшидам. Ҳамин хел, бародарон, Худованд шуморо насиб гардона. Ман аз куҷо барома бошам, фарқаш нест, аз куҷое ки баромада бошам, иншоалло, ягон автобуса, таксия мешина, мерам. Намози хуфта нахондем, иншоалло, тарафаш ба хайр аст. Боз саҳар, Худо хоҳад, ҳамиҷаем. Бисёр одамо барои тавоф кардан як бор саҳар, як бор обед, як бор бегаҳ, ё ки меоянд саҳар, бегаҳ хона мераванд, ё ки меоянд бегаҳ, саҳар хона мераванд, шаб меистанд, тавоф мекунанд, зикр мекунанд. Машоалло, беҳтарин аст дар ин ҷо, вақте ки шумо ба нияти зикр мебиёед, ба нияти тавоф меоед, беҳтарин аст. Худо ҳаматона нигаҳбон боша. Бародарони азиз, зинда бошед. Ин аст охири навори мо. Мо ҳар қадаре ки тавонистем, барои шумо навор гирифтем, то ки шумо бохабар шавед аз ин ҷои муқаддас. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина, бародарони азиз, бо дуо бошед. Шукронаи Худо, ина Худованд баъд аз чанд соат насиби насиб гардид, ки баргардем. Ҳамиҷа расем. Худо насиб гардон, ки мо ҳамиҷоро омада бинем. Ина ҳамроҳи мо шуморам Худо насиб гардон. Ба Худо баъд боз чахчах мекунем, иншоалло. Бародарони азизу, болоро бинед, дар камера нишон дода истодааст, маҳкам аст, мега. Якум рошона ва шета пур шудагия, ҷои гашта нестай. Дар умраи одам бисёр шудагия. Ман имрӯз ба фикрам натавонистам, ки назди Макка дароям аз ҳисоби пур шуданаш. Барои чиш пур шуда боша? Ҳозир вақти намоз мешавад, иншоалло. Аз ҳамун сабаб ман натавонистам, ки назди Макка равам, лекин иншоалло ман кӯшиш мекунам, ки ба наздикиша равам. Мегзаре, мерем. Барои оне ки ман ваъда додам ба нафароне, ки мана хоҳиш карданд, ки дуо кун, ба ҳамон хотир иншоалло, ки мо меравем, мебинем Маккара, насиб боша. Баъд дуо мекунем, худо хоҳад, баъд мерем, иншоалло. Бениҳоят одам зиёд шуда. Аз куҷо бошад қадар одам? Бениҳоят одам зиёданд. Вақте ки ба чашми худ мебинӣ, баъд боварат мебиёд, ки дар ҳақиқат ин қадар одам буда. Қадар одам аз куҷо омад? Бениҳоят одам бисёр аст. Иншолло, ки бо баъди намози хуфтан мо ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем, ки бо дар расем дар пеши Макка. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳаракат ба сӯи хонаи Худо. Иншоалло, мо кӯшиш мекунем, ки рафта расем. Бародарон, агар якум мошинода шуморо раҳ надодам, дуюм мошина буроем. Дуюмтара раҳ надодам, сеюм бурое. Сеюм ба раҳ надодам, чорум бурое. Чорум ба раҳ надода, подвал равед. Подвал ба раҳ нашид, берун бурое. Иншолло, ки дар ҳар ҷое ки намоз хонем, сидқан Худованд қабулш мегардонад. Ва барои дуо кардан ба дуюм мошина ҳам бурое, мешавад. Ки дуюм мошина хеле калон аст, як мошина ҳам хеле калон аст, машаллоҳ. Бисмиллоҳир. Бародаро, дар ин ҷо ин қадар коляское ки мебинед, ино ҳамашон инвалид нестанд. Ино нафарон ҳастанд, ки поҳошон сиҳат саломат аст, аммо гаштан каме қиин мекунанд ва ба коляска тавоф мекунанд. Пул метиҳанд, ба коляска тавоф мекунанд. Роҳбалати мо чунин гуфт, ки вақти фарзӣ мешавад. Ҳатто ба вертолёт дар гирди Макка ҳафт круг шуда мегардам, тавоф мекунам. Ин тавоф кардан фарқ надорад, ту пиёда мерай, савора мерай, ба асп мерай, ба хар мерай, ба мошин мерай, ба танка мерай ё ба самолёту вертолёт, фарқаш нест. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҷат саломат бошем, бародарон. Маҳо аз онҷо бояд поён фуром, лекин ман пеш аз онҷо расидам бояд як ошхона поёнда бошам. Барои ҳамин ҳозир камтар мекобем, куҷо дар раҳ ҳаст, ки мо якта поён фуроем. Об гирифтам, сумка пури об аст, хеле вазнин. Саломат бошем, бародарони азиз. Ин ҳамон ҷои муқаддасе аст, ки ҳамагон орзу мекунанд, ҳамагон шабонарӯз орзу мекунанд ва пулоро ҷамъ мекунад, ҷамъ мекунад, солҳои дароз, чандин солҳо пул ҷамъ мекунад, пули ҳалол, ки Худованд ба иҷаб расонашон. Машаллоҳ, нафароне ки ба ин ҷо мебиёнд, иншоллоҳ ки ва ё меҳмонҳои Худованд аст ва Худованд онҳоро инҷо даъват карда ва хеле хуб аст, ки инҷо биёӣ, беҳтарин аст. Худованд ҳамаи шуморо насиб гардонад. Шахсан ман бисёртар орзу мекунам, ки дӯстони ман дар ин ҷо қатори дигарон раҳ гарданд, намоз бихонанд. Бениҳоят шод мекунад маро, вақте ки як бародари ман ҳаҷ мебиёяд ва мо хабардор мешавем, ки бародари мо ҳаҷ рафтааст. Машоаллоҳ, хеле кори хуб аст, хеле мо хурсанд мешавем. Имрӯз ки Худованд моро насиб гардондааст, мо орзу мекунем, ки Худованд дигарорам насиб гардонад. Оби Замзам аз инҷо мехӯрам, лекин ман бисёртар хоҳиш дорам, ки нафароне ки мехоҳанд оби Замзам бихӯранд, он қадар вақте зиёде намеравад, рафта аз чойи оби Замзам хӯред. Чойи оби Замзам нисбати ин обое, ки дар ин ҷо гузоштааст, хеле ва хеле гарм аст. Пеш аз хӯрдан ба мо гуфта буданд, ки аз чоҳ об хӯрда наметавонед, хеле ва хеле хунук аст. Баъдан мо аз чоҳ об хӯрдем ва фаҳмидем, ки чоҳ хеле ва хеле гарм аст нисбати инҷо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Инҷа местем, Худо хоҳад, намоза мехонем, иншоаллоҳ. Баъдан, Худо розӣ боша, меравем ба назди Макка, иншоаллоҳ, ё насиб. Ана, бародаро, иншоаллоҳ, Худо розӣ боша, инҷа мерем. Онҷа роҳа, роҳи даромадан. Иншоаллоҳ, медароем. Барои ҳамаи шумо, иншоаллоҳ, ки дуогӯ ҳастем, Худо хоҳад, ва боз давомаша, давоми наворро пурратар мекунем, боз наворбардорӣ мекунем, то ки бародарон, бародарони муъмину мусулмон, бародарони мо Аз чунин ҷойҳои муқаддас, чунин ҷойҳои зебо бохабар шаванд. Аз оби Замзам, мана чӣ хеле ки дида истодаед, оби Замзам хӯрда истоданд. Дар ин ҷо мардум барои як қатра оби Замзам аз кин ҷо меоянд ва мехоҳанд ки ва орзу мекунанд, ки дар ҳамин Масҷиди Алҳарам омада оби Замзам бинӯшанд. Ана, бародарони азиз, ба ҳамин хотир мо наворбардорӣ мекунем, ки Худованд имрӯз ҳамин имконията моро додааст, ки мо аз чоҳи Замзам об менӯшем ва аз Масҷиди Алҳарам оби Замзам менӯшем ва орзу мекунем ва дуо мекунем, ки Худованд бахшандаи меҳрубон шумо бародарони моро насиб гардонад. Гарчи мо моро Худованд насиб гардондааст, мо дуогӯи он ҳастем, ки Худованд боз шуморо насиб гардонад ва гузаштагони шуморо тариқи раҳмат шоистаи ҷаннат кунад ва ояндаи шуморо насиби ин ҷо гардонад. Омин. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Худованд бахшандаи меҳрубон насиби ин ҷо гардонад ҳамаи ин бародароне, ки моро мебинанд, мешнаванд, моро дӯст медоранд. Ба хотири Аллоҳ Худованд насибшон гардонад, иншоалло. Мо ҳам дуогӯ ҳастем, ки Худованд шуморо насиб гардонад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Рости гап, инҷо хеле ва хеле калон аст ва ҳар ке мехоҳад, ки ба ҷои худ рафта расанд. Ман ҳам бошам, салом алайкум, ман ҳам бошам, мехоҳам, ки на барвақта дар гирди санги сиёҳ бирасам ва дар ҳаққи шумо дуо кунам. Бародарони азиз, зинда бошед, сиҳат саломат бошед. Ин навор ба пуррагӣ наворбардорӣ шудааст, ки бародарони ман бохабар шаванд аз беҳтарин ҷо. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дӯстони азиз, аз рӯи ақлу фаросат, албатта, ҳар ҷое ки мо даромадем, кӯшиш мекунем, ки копшиёмона дар дастмон гирем. Ана, бародарони азиз, ман дар куҷо будам, намедонам. How I can get to Al-Haram? Пурсидан айб нест, бипурсӣ, хеле хуб мешавад, ба шарте ки боз забонро донем. Агар не, куркурона рафтан мегирем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ман кӯшиши зиёд кардаистам, ки ба дар надарам, аммо ба фикрам, ки ман аллакай берун медонам. Ҳеҷ гап не, тапчикое ки дар даст ман, иншоалло, ки мегирам, сумкада мемонам ва ҳазур дайда дайда мерам, медурам. Намхе, бародаро, ина бинем, чӣ хел кор мекунам. Ин пылесоса, диде, пылесос. Инаш ин хел ручной пылесос. Ана, бародаро, мо ба фикрам раҳра ёфтем. Иншоалло, ки мерем, медуроем. Худо Алҳарам. Аз бародарҷон ман дастон кам тапчикамонам. Баъд бо бародаро, баъд аз дидани чоҳи Замзам, боз мегардем ба даруни Масҷиди Алҳарам ва пеши санги сиёҳ. Худо насиб карда бошад, аз мерем. Масҷида мебинем, иншоалло, Худо розӣ шава. Шумо танҳо ин наворро поделиться кунед, то ки бародарони шумо, дӯстони шумо, рафиқони шумо бубинанд аз ин ҷои. Бародаро, бахбашкаро чизестем, бахбашка пур кардастам. Мардум аз инҷо оби замзам гирифтастам. Оби замзам ҳар дами атрофе ки атрофи масҷиди Алҳарама чӣ обе ки бошад, оби замзам аст. Лекин боз баъзе одам дилаш ба чоҳи замзам мекашад. Ба ҳамин хотир мо ҳам ҳамун тараф рафтаистем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мо ҳам ҳамун тарафи чоҳи замзам рафтаистем, ки аз чоҳи замзам бигирем. Наган ки ай водопровод пур овардем. Аз чоҳ, чоҳ, иншоалло, аз чоҳ мегирем, аз чоҳи замзам об мегирем, мерем. Ҳамин мехостам як бор хонаи аз ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам, дар он ҷое ки ба дунё омадааст, ҳамонҷо даром. Нашуд, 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 нашуд. Доим маҳкам аст. Намедонам, аз чӣ сабаб бошад маҳкам. Мардума бинед, аз замин чӣ хел шиштанд. Ана мардум, занако шиштанд. Инҷа нигоҳ дорам. Ана инҷа бинед, замзамш дар пеши хоб рафта. Дар ин ҷо бисёр баклашкоро мебинем, ки тура замзам ва медарем. Оз мебинем, мардум замзам гирифта истодан. Мо ҳам замзам мегирем. Ана бародаро, шарпайда ман як чишидам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Одамо меян, аиҷа баклашка пур мекунам, мебарам, мебарам, мефурӯшам. Баклашкаи холи хате. Яки моро бародаро хоҳиш карданд, ки 05 05 биё. Аз сабаб мо насиб боша, 05 небуд, 05-ро пур мекунем, мебарем, да панҷ мезанем ё ки дастмука мезанем, мебарем. Ё 05 нестам овардагӣ, намедонам нолу чандам. Ай баъзе бародарое ки хоҳиш кардам, баъзе бародарон мо худмон хостем, иншоалло ки мебарем шон. Худо хоҳад. Ана бародарон, ман як чӣ бахшо вале. Ана бародарони азиз, кадоми надидай, инҷара Сафо ва Марвар мегӯям. Аз ин тараф Сафо, аз ин тараф Марвар. Кадоме ки надида бошам, марҳамат, тамошо кунед. Ин тараф тарафи берун баромадан. Вақте бегаҳ мешавад, бегаҳ мешавад, ҳаво гармам бошад, ки камтар салқинтарак мешавад. Ҳозир мо иншоалло инҷа мебуроем. Худо хоҳад, оби замзамам инҷа меёбем, иншоалло, насиб. Ана бародарони азиз, ина ин тарафаш, ана аз тарафи пушташ. Бародар ман хеле кор мекунам. Ана бо диққат тамошо кунед. Иншоалло, боварӣ дорам, ки Худованд шуморо насиб мегардонад ба ин хонаи худ. Ҷо хеле ва хеле боду ҳавои хуб дорад, лекин бисёр аз одамое ки якум бор мебиёяд, ба якчи не якчи мешаванд. Мақсад, баъзе одамое ки дар ҷои хунукӣ гаштанд, дар гармӣ мебиёянд, аввал бинишон хун мебиёяд. Ана нафароне ки дар гармӣ гаштанд, меянд дар инҷа, аллакай погодашон баробар мешавад. Ва ба нафароне, ки дар хунукӣ гаштан, анамаю бисёр проблема мешавад ва баъзе одамода аллергия бисёртар мебироянд ва баъзе аз одамҳо шикамдард бисёртар мешаванд, беҳад шикамдард бисёр мешаванд, барое ки инҷо ҳаво хеле гарм аст. Сард нест, гарм аст, хеле гарм аст. Аз ҳисоб бениҳоят, бениҳоят вай мешаванд, шикамдард бисёртар мешаванд. Бародаро, мардума бинед, чӣ нишастааст. Боз мо мерем зод хонае, ки ҳабиби Худо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам ба дунё омадааст. Мебинем, Худо хоҳад, ва оби Замзам ҳам шудагист. Инҷо ошонаи беш аз баландтарин ошона. Ҳозир мо барои дидани худамон ва барои дидани шумо як бор медарем, ки аз инҷо дарем ба ӯ пара раҳ бошад ё ин ки не. Агар раҳ бошад, беҳад хуб, агар не, бо гашта обратно намебием, машоаллоҳ. Барое ки барои мо ӯ тараф лозим, ин тараф лозим нест. Мо бояд аз ӯ тараф гӯшаву канори масҷид бироем. Анаде the first floor матаф, the first floor матаф, якум этаж меган, ҳамис. Короче, стрелкаш ҳамис не. Ана, иншоллоҳ, ки бо нафароне пайдо шудам, ки бародар, аз шумо як эҳтиромо, як хоҳиш дорем, ки дар ҳақ мо дуо кунем. Иншоллоҳ, Худо розӣ шавад. Мо ки рафта расем ба ҳамун назди хонаи Худо, ба назди санги сиёҳ, рӯпараи санги сиёҳ, Худо хоҳад, дуо мекунем дар ҳақчон, иншоаллоҳ. Оби Замзамам, албатта, оби Замзам, иншоаллоҳ, мерем, оби Замзамам мегирем. Оби Замзамам дар кор аст. Дидем, бародаро, аллака ман хеле ёд гирифтам гаштани ҳамин дар. Рости гап, ман қатим амра доштум бисёртар, амрам ки солаш калонтар буд, он касро гӯш мекардам. Набоша, тамоман хона намедиромадам. Шаби дароз ҳамин хел мегаштам, шаби дароз ҳамин хел мегаштам дар ҳамин даро, намоз махондав. Ана, бародарон, намихел, иншоаллоҳ, ки намо наздикӣ Макка ҳастем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Худо хоҳад, ана ба наздикиш мерем, ба мардум дуо мекунем. Боз мо да оби Замзам лозим аст, чоҳи Замзам. Ҳоз, иншоаллоҳ, мерем, якпой меорем. Саломат бошем. Ана, бародаро, тарафам тамошо кунед, поёнашам тамошо кунед. Видеое ки ба шумо маъқул аст, ҷое ки шумо мехоҳед, ки қадам гузоред, марҳамат, тамошо кунед. Ман бо боварии калон комил гуфта метавонам, ки ҳар кадоми шумо орзу доред, ки дар ин замини муқаддас як бор сари худро. Сори, Замзам. Оби Замзам аз ҳавҷа метавонед рафта оби Замзам нӯшед. Ки барои мо чоҳи дар кора, чоҳ дар кора, чоҳи Замзам дар кора. Боз мо мерем, иншоаллоҳ, мекоем, мекоем, чоҳи Замзама меёбем. Барои мо чоҳи Замзам дар кор аст. Оби Замзам дар ҳар куҷо ҳаст. Яке бародаро, барои бародаро мо чоҳи Замзам мекунем, иншоаллоҳ. Беҳтарин ша. My friend. Салом алейкум. Салом алейкум. Замзам чо? Zamzam show? Yes. Zamzam. No, I see Zamzam. I'm not sleeping. Чо? Go. Yes. Yes. Babu salam alaikum. Yes. Так. Hi. Not here. Not here. Бародаро, хай, меган ки ай тараф раҳ нест, ай тараф раҳ нест. Ман медонем ки аз ҳамаи тараф раҳ ҳастанд. Ҳамин худшон вақте нафар мегиранд я кор мекунанд, ҳатто худшон намедонанд ки дар ҷо чи ҳастанд. Ман дар ҳамин 10 рӯзе ки дар ҳамин ҷа истодам, аллакай 8 рӯзаш гузашт. Иншоалло ки аз баъзе аз инҳоро хубтар нағзтар медонам. Ана бародарон, мегзарем ба дуюм, сеюм, чорум, панҷум ошёна. Аз ин тараф ҳаста, аз он тараф бо ҳам ҷои баромадан ҳаста. Мебарем иншоалло. Ана оби замзам мекунем, меоем. Бародарони азиз, дӯстон, хоҳарон, апо ва падару модарон, ин атрофи Макка аст, гирди Макка аст. Агар надида бошед, пас бо диққат тамошо кунед. Иншоалло ки мебинед. Ман ба пуррагӣ кӯшиш мекунам ки ба шумо ҳам атрофашро ва ҳам дарунашро ба шумо нишон диҳам. Бародарони азиз, тамошо кунед атрофи масҷиди Алҳарам. Агар надида бошед, тамошо кунед. Ин қисми кушча ё барша маълум иҷа ҳама иҷош пашни як хела сад проблема. Намедонем кадом тарафша, кадомшон тарафша. Атрофшон бинед. Иншоалло вақти намоз шудааст. Худоро як бародар оби замзам хоҳиш кардагиаст барои модараш. Мо метавонем аз ҳар гӯшаву канори ҳамин масҷид, масҷиди Алҳарам, замзам гирем. Аммо бародар барои модарашро мегирад. Мо ният кардем ки иншоалло равем аз чои замзам иншоалло ки об мегирем, меорем барои модари ин бародар. Агар барои худи ин бародар мегуфт, ҳатто ман ҳамин бушкое ки ҳар рӯз мо об мехӯрем, оби замзам аст, аз ҳамун ҷа медодам. Барои модарам гуфтааст, пас бениҳоят хуб мешавад. Салом бародарони азиз, саломат бошед. Иншоалло ки ҳозир мо аз ҳамин ҷо сар карда оби замзам омадем. Як бародар мо хоҳиш кардааст, як ҷои намоза оби замзам тар кун. Як бародари дигар хоҳиш кард як баклашка оби замзам натурални барои модарам. Як бародари дигар натурални ай чои замзам барои бачам. Рости гап, ин бародаре ки барои бачам мегӯм, вай нагуфтаасту ман аз пеш худам мебармаш ки бачаш бемор аст. Иншоалло ки боварӣ дорам ба амри Худо шифо меомад иншоалло. Марҳамат калом, саломат бош. Бародарони азиз, барои мо ҳозир аз ин тараф медароем иншоалло. Аз ин тараф медароем, аз он тараф мебиёем. Аз он тараф ки баромадем, иншоалло ки бояд чӣ мешавам, оби замзам мешавам. Барои оби замзам рафтан чӣ қадар вақт моро даркор мешавад. Худо розӣ шава, агар успеть кунем, дайро кунем, мерем. Дайровам накунем, мерем, иншоалло. Ана ин ҳаҷи умра аст. Мо ҳамчун турист омадагем, аз ҳамин хотир ба дигар ҷо тамошо рафтем. Ба ҳар ҷое ки мо тамошо рафтем, ва аз тарафи фирма автобус заказ мекунам бепул. Бисёр ҷош бепул аз тарафи фирма заказ мекунам. Мо ба ҳар ҷо мерем. Мо аз момент истифода бурда бо ҳаҷ меем, ҳаҷ мекунем. Ҳамин хотир баъзе одамо намефаҳманд. Аз сабаби нафаҳмиданаш гапҳои қабеҳ бисёр менависанд. Ана агар бифаҳманд, ки мо ҳамчун турист омадему ба ин шаҳри Макка, Мадина турист омадем, аммо боз плюс и ин ҳаҷ кардаистем. На танҳо бо барои худамон, танҳо худамон. Якум боре ки мо омадем, барои худмон ҳаҷ кем, дуюм, сеюм бора ҳаҷи мо ва дигарро бахшида шуд. Яке барои падараш, дигаре барои модараш, яке барои бародараш, дигаре барои хеш табораш. Ҳамин хел ҳаҷ кардам. Ана ин мардуме ки моро намефаҳманд, агар гӯе мардуми бефарҳанг аст, хато намекунем, барои оне ки мардуми ба фарҳанг ин хел гапи қабеҳ наменависанд. Мошоалло мега, Худованд насибтон кунад, Худованд морам насиб кунад. Гапҳои зиёд, зиёдатӣ бисёр намезанам. Аммо баъд вақте ки медрои комментария меги, хонум, ҳамааш навистага: ҳаҷ рафтем, ҳаҷ, э чӣ гапҳое наменависам. Аз ҳисоби беақлишона. Одам ба ақли гапа наменависад. Шахсан мо нияти мо ҳаҷ буд, ҳаҷи умра. Роҳбалад моро туристический виза гирифт, ҳам тамошо кунем, ҳам ҳаҷ кунем. Вақте ки меоед шумо 4 рӯз, 5 рӯз, 6 рӯз, ҳар рӯз ҳаҷ мекунед, шумо байни ин намозу он намоз вақт доред, ки боз ба ягон ҷои дигар сайру гашт кунед. Ба ҳамин хотир роҳбалати мо, раҳмат кунад гузаштагонша, ай момент истифода бурда автобусҳои бепул, Бургантур автобусҳои бепул заказ мекунад. Мо мерем, мием, ҳар ки ҷо мерем, мием. Ана мерем, тамошо мекунем. Дар баробари ин қадар тамошо кардан, хай, мо чӣ шидааст, ки наворбардорӣ кунем, ки то ки шумо ҳам бинед. Ба фикрам, ҳеҷ боке надорад. Ҳар барои одами беақл ин бомба аст, бомба. Гӯё ки дар хонашон бомба партанд, гӯё ки ҳамун 24 соат ва ё дар болои ҷойнамозанд, гӯё ки 100 бор омадагиам, ҳаҷа дидиам. Як хелеш товакам худо ҳаҷа номша шунида, дар телевизор дидасташ, тамом. Хай, Худо насиб кунам. Мо фақат дуогӯ мешавем. Мо дар ҳар як видео наворҳомон кӯшиш мекунем, ки дар ҳаққи як камбағал, як бечора дуо кунем. Инҷа ҷои дуо аст. Хонаи Худо ки омаде, дуо мекунем, ки дуо мустаҷоб шавад ба як бечорае, ки маъюб аст, камбағал аст, қарздор аст, дар зиндон аст. Хоҳиш мекунам, ки дуо кунем. Аз ҳамин сабаб мо дуо мекунем. Чӣ гап нашудааст. Шукронаи Худо, намозакумона хондесем, ҳаҷомона кардесем. Чӣ мерас, чӣ намерасаб, бо чӣ кор кунем? Ба ҳамин хотир, бародарони азиз, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. يعني ما هو اخذ عيارات. Хай, ака, ба одами намефаҳмидагӣ чӣ бугӯ, чӣ нагӯй, ай всё равно намефаҳмам. Аз ҳамин сабаб мо ба касе чизе гуфтанӣ нестем. Танҳо гуфтаниам, ки Худованд бахшандаи меҳрубон ин бародарони моро, ки наворҳои моро гӯш мекунанд, тамошо мекунанд, ба ин манзили муқаддас, ба хонаи худ даъватшон бигардон, ба хонаи худро насибшон бигардон. Омин. Паноҳам ба Худо. Ин як оли ман мебиём, якта итари мегирам. Ман брам тарозу надори тарозу? Тарозу. Да, тарозу. Оли жан шаб ба миём якта мегирам. Оли ҳо, ма бинам аввал вазн сумка ма бинам чанд пула, чанд қай ба мебиём якта мегирам. Ин магазин аст ки ай ҳамаи ҷода арзонтар, ин дар дарини магазин вая гостиницаи Миллениум. Ҳамаи чизаш арзон аст. Ҳамаи ҷо. Бо мақсад мо яро дар ҳар куҷо мебинем қимат, бозор дар нишонтон дем қимата, иҷо як баробар арзон аст қариб. Ин дарини гостиницаи Миллениум да. Хеле нони нони очагия. Дидин? Нона мегирим. Қатинаи ош, меравз тош мети. Диди ҷои сухтаги аст, ҷои сухта. Намешинам. Кадом шаки бихӯра. Ин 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 сухтаги даи. Марги тра? Марги тра, инаш марги мабда? Шарик марик шуди. Ватандоро дар ҳаминҷа оши афғониро мезанед, дар дарунаш мавиз дора, яке аз беҳтарин ошҳо ҳаминҷа. Ози бо қатиш як грилла, селекон грил меёрам, карда булакш мекунам, баъд як нон, баъд хеле ово, соко мешинем, мезанем. Ин аввали мо ба хотири он аст ки мо баъзе одамо меянд дар ягон мамуд авқоти бамаза ва чен дилшон мехӯранд. Мо дар Мадина охирон рӯз пайдо намудем ки калаву поча, авқоти бамаза, тандиркабоб, чой. Чой? Нон, нон, нон. Чай, нон. Нон, чай, нон. Салом алейкум. Як товуқ, ван товуқ, цели. Товуқ. Ош? Ош, да, афғанӣ. Як оши сурх, якта товуқ. Тамом. Ё инҷа кор мекунанд. Он торговый центр бикунам. Ина бихӯр. أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على Сиҳат саломат бошед. Ин аст хонаи ҳазрати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам, бараш дар чоҳи Замзам аст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мехостам ба ҳамаи шумо бирасонам, ки хонаи ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам ҳамин аст, ҷое ки ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам ба дунё омадааст. Я чӣ мепӯшед қадроза? А? Не, магазин шуда медурем, тамошо мекунем. Я формача дига дар кора та омадам. Формача детский ба бахома ята формаи конкретный. Uzun. 40 риал. 40 риол. Риал. این امروز короткий буша. Короткий надори? Короткий. Сари, да. Беш. Чӣ? Чӣ? Аа. Ин ҳай 26 риол шояд та бигирӣ. Эй. Чанд риоле? 142 риоле. Ин арзон шояд, чизи хуба. Ин ки термоза мепӯшӣ, роҳат мекунӣ. Дахнакӣ. Зимистона ман ягон чиз бо надорам. Хелиш бигирим, ба гудака намеша охе. Меган ай Арабистон оварде формаи секен хен. Кубе тохира бирем, хе мегардем. 5 риал. 5 риал. Ана. И женский боша, қахшра. Хитари, а? Лира? Ина 5 риал. Ина мехостагӣ. Чанд риол боша? Ана бирай мебиниш. 40, 60 риол. Ченам бия. Инаш бо магазин бирам. Исмерем. Исмерем. Исмерем намерем. А, чӣ аст дар ҷамила? Я тамошо. Тамошо мекунем. Кило, кило, килограмм аст. Таруза. Румали, румали. Румали, румали. Ма 70 риол гирифтагиам. Иҷоз мебинем чанд пула. Дидӣ чанд суман? اول كان واحده فلبينيه. 120 риол. Не, ман гирифтам. 120 риол. Не, вообще нафаҳмидам. Аслиш чӣ маъне дорад? Ягон фарқияте надорад. 120 риол. Ошаншон дастем. انا طيب ما تغيش. Kaç geldi? 120. Ha? 120? 120 мегӯм, 220. Беде, 120 geldi. Не, 120 намеш. Ака 220 сразу лайкается, да? Bu da geldi. Ин чанд риол? Ин чанд риол? 25 риал. تومن. چیه؟ 15. 15. بگیر. کوک شد درنش چی داره ایرا؟ کو جوینمو این نه، این نه. این 20 ریاله. خوب، این چی خیلی جای نمازه. اینه. ما گرفتم، ما بگیرم علی. ما بگیرم. جای نماز خوشا. یه دستشان نرمال. ما دایی نه در کره نه. دو تا اینم در کره. نه، خیلی جای نماز. جای نماز کمک. محمود. نرمال. آخ. کم. کم. خوش. چنده چنده ya? چنده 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 چنده؟ اکا اینا چنده چنده چنده؟ این 25. 25 یا 25. نه yok. جانماز. Yok ya. نه میخواستگی خیلی یافتی ها. Dalam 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 جاسومان. тамошо кунед на бачаҳо, бо диққат бошед. ҷойнамози хуби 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 хуби. И хуби хуби чанд пулай? И чанд пулай? Хеле вазна. Чанд пулай? Şunlar çanta var. Aynı çanta. Şunlar. А, Şunlar 50 lira. Şunlar da var ayrı. Ha. буи чанд фо? 35. Инам ё гуфтем, дута бигирем. 35 lira. Şunlar kadar da var. 30 бугу, дута те. 35 lira şunlar. Kaç tane alacağım? Дуташ 50. Saat. Дуташ 50 аст. Saat. Теша бугу. О, 25 duta элик. 50. Пакет. Ha, kalar abi. Şey, Пакет. Фарқаш не? Ranguş. Ана хеле чи. Ана ин. Аҳа. Якта. Сабз. Дута. Хеле пулой ма ба. Şu da böyle gibi. Look orada. Бача, бибарем тор бохар. И вазмина е. Dört. Ю вазмина. Я та сроб, я та чанд дати. Дигар шаркаш вақт. Ягон тасбеҳ тен дигар. Бо вазмин зана. Чанд та гирифти ту? А. 50? Буравте. Yavaş yazım Rabbi. Ду тараф. Чанда гирифтам? Як гала диал таги. Чанд пулай? Шанкола де манкола. Это манкола. У чанда? Yes, yes. Yes. Türkiye. Türkiye. Во! Самолет микрофон. No. Ne ne? No, no. Андрей. Tamam. Tamam. Ягон чампула мекаши. Мара чампула ном када. Машаллах. Аятул Курси. Оятул Курси. Чанкула. Оятул Курси медони? Медони? Ку бугу. Оятул Курсиро медони? يا مرحبا عيني تفضلي تفضلي تفضلي. Чанд пул? Turkish? Arabi? Arabi? Амасташ? Türkiye 15. تفضلي عيني تفضلي تفضلي تفضلي. Ne bu? Нашид, рафт. Ха? А? А. Дига чӣ ҷонамоза мехостагимо нагирифтем? Ҷонамоза мехостагимо нагирифтем? Як анами барои хута 60 риёл, 60, 50, 60, 50, 60. И чанд риёл? Хина гирифти ту? Хина гирифти? Ҳамон хинаи мара гиҷо мондем, наёфтем. Дода. Додам. Рафтем. Чанд гуфта бо? Не, Аҳмадулла. И чанд риёл? Чанд пул? Чанд пул? هذا 120 120 120 معلوم؟ ها؟ How many? 200? شوف شوف. Arabi. Arabi all out. Men's open it. This one border. Border. This one هيك. کجای ناموز نگیری؟ بخش رو یه ناموسون درون هیچ سر نه بیا آی این ماچالکا 200 ریال ماچال خوب میره دبلور نه یه دو جناب یک جناب زیاد چه چه دبلور برای خوب کردن 366 ریال. واحد اللي لازم حسنش بود کتاب ده حسنش کتاب ده چی؟ آخه 1250 ریال داره یه لباس اشتراک 40 ریال 40% ارزان نقش دوستونه و 40% ارزان. Dubai Collection. چند پول باشه همین فرموشون؟ Dubai Collection 620 دلار. هزار و چند سومن هزار چند سومن minus میکنن 40% شم minus میکنن چند سومن. نقش از اون تیم میبینیم دیگه. جای ناموزا رو ببین چه تمام. آه یه عالمی دیگه. Добре, моя сурат созак кун. Сурат кун. Там сурат накунӣ? О, баракалло. Баракалло. Ире даже шиша надора, ҳуя дидӣ? Алло. Тилора бини ки медухта боша? Як духи мондага. ها؟ لا مو جديد بس كان مقطوع له من قبل رمضان مخلص. هذا Бача да гирифтам дар кор. Хеле дута. Кира гуфта ду та мегирам. Я бача маска дай ку. Ду та хеле хеле гирифтам. Я та ба кас ро гирифтам. How many is it? 155. 155 да. Two, two. Buy one, get one. Buy one, get one. Чӣ buy one get one чӣ мешава? 100? 55. 55. Two. Two. Give two. Buy two, get one. Чӣ меша? Ду та хари я та мегирӣ. Just a minute. Just a minute. It's me. Come here. And حدود كم تقريبا؟ ارخص شيء عندك كم سعره؟ ارخص شيء 8 8 زي нормально да, 155 сом. Buy one, get one free. 150 300 суда Ҳо. 300 риёл да. Не, не, 150 риёл да ду та. شغلها شغلها مو راضي تشتغل. All of this. يلا شغلها. ايش سويت؟ All of this. 31 сом, я. All of this. One, yeah. Six, this box. 71 сом. Аа. This discount. خلينا Expensive. چی گوگل چاپ؟ سعر مثلا هذه تسعرها، هذه تسعرها، هذه تسعرها. لا يقول لك زبون خلبت هنا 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 هنا، يقول لك بعدين مكان بالاسعار، يجي يقول لك محمد عبد المطلب عارف. انا في банк банк change money بتقول لورا майда ки. Банк курсаш ҳам меда. Уно аз нера мепурсам. Чанд пули буда? Азади чанд сума? 3 риал, 3 риал. 5 риал, 3 риал. 3 риал. Чё такое риал? Риали чия? Риали чӣ мешавад? Ҳама ами я нарха ба фикрам. Чанд риал? Ака, чанд риал? Да? 3 риал. 3 риал. 3 риал да. Я тай бахма намегирем? Пластмассаи. Ма санг гирифтем. Мадина 2 риёл. Ам ё? Ба як донаи ба худ мона. Ҳоли мегирем, панҷ дона мегирем. Тасбеҳ марворӣ намегирӣ? Тасбеҳ. Тилош. مسائل. Марҳабо. Тилош. Чанд хат? Бо бисёри шабин? Не, не. Якам шуд. Соатошон. مرحبا مرحبا، ايه سحرني بو. Eh, kay langganan. Eh, langganan. Sini. Stone? Stone? Stone. Is it stone too? This one. Long. Санг будайди? Санги тоза. How much is it? 20 ريال. ها؟ 20. 20. Анаоям хушрӯ, а? Машоалло. И чанд суман? 6 ريال. 60? 6 6. 6 риол? 6 риол. 6 ريال. Oh. 5 and 1, yes? Sure. أربعة. Ҳеҷ хитат энтада. Хушрӯ, ҳа, неки? Беҳад базе. Базе ба. Инам ҷа ба фикрам. О, ина дидӣ паримах меса. بلا با پیشی میشه. Бинам мегирза. Ина поён омад. Ин 85 риол. 85 риол. 85 риал. Цена? یا تو بس. На, хеле дорӣ? А? Хеле дорӣ? Ин гуна бас. Форма бахтам нагирифтем. 50 риол. Uzun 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 hepsi uzun. Hepsi uzun. Узуш чия? عرب عرب. А, изор надора? Pardon, این تو. Хеле, а? Hepsi Arap. Ана ин хушра барои савдо. Пушем дар савдо бишинем. 160 риол да. Ушам фасон. Ayrıca kapatamız. Қимат Hadi бала? akşam gidelim mi? Ya abi. Ya toka. Aynen. Вай, меарзам. Ya topu koydu. Меарза барои савдо зура ҳам хушрӯанд базебай. Рост мемонди савдо мешинем. 160 риол ҳам боша ки зато ҷо. Тоза хушрӯ. Hemen hiç zaten. Чанд риол боша? 75 риол. 75 риол. Ҳам боло бирем, поён чӯка. Мазам Ина ёста. 50 риол. Яки як. 50 риол. Ичи? 25 риол? Bir an bari Не, не, то не. onlar çok. Большой size, yes? Big size. Give me big size, please. Extra. Барам як, як. Bari خونه ها. О. Ва як единственный ҳамун дақиқа чизи хушрӯ мегирем. Киден? O. Зан яка майдаким да. Окей. Зан яка майдаким ай уруса. Kalın ne o? О. Yani Resul acayip ne? Ay işte diyen. Thank you. I have many. Yes, I have. Do you see this money? This is money. Russia, Russia money. Rusya. Yes. İplikçi ya. Uzbek money. Israel money. I have a lot of money. Oh, satsun. Ne bu mu diye? Kaç riyal? Yes. Kaç riyal? Riyal how much? I don't know. Do you need? No, no. I don't know. This is Russia, yo. Russia. How much riyal? 10 real. Pocket, please. That's okay. Just give 5, 20. Why? Last price. Five. Discount price. Okay, хушуб да, а? Баъд та дига мегирам. Я та дига шам бигирам мешам. Чӣ? This is also, yeah? 40. Ah, 40. این زور نکته. کدام؟ چو می؟ مایده من. چو مایده؟ کالون بود. کالون کی دارن؟ وای چند بود؟ دو اکس بود. لا يضرب هذا. What size? 4XL. السلام عليكم. چند کالون با نگرفتی؟ نه وای بالا. 130. هذا نفسه نفسه. اخره. 110 دیس. دو دختر فرم ایره چ نکن. 25 ریال ده. اما کم یار مال دیگه بگیر. Ё ама 150 риол я. Ёш акция 50 риол шуда. Ёш акция 25 риол, 40 риол. Диди? Ана 25 риол. Айда. кофте сөз биёва. Ози тарид мекунай азра. Чанд пул будаи? И чанд пул будаи? این سیریال کشمیر کشمیر. танки надорӣ؟ ها؟ танки надорӣ؟ آره فهمم. чанд пул؟ سیریال 25 ریال. Романо Сириал. О, лям кофтеса. Чӣ меган? چهار و پنج ایرا بینی چهار تا گرفتگی اینجوری بود. Ҳама қаем қаем. Майдаш мекунан наши. بعد یه سمتی چه میدم؟ Ха мекунад худаш чӣ хеле ки майдаш. Ай мо бурдана. Ту ба кина мегирӣ? من با کامپیوتر خیلی میگیرم. Буги охи. Бузбала? Майдаша буги охи. خود با یک تا XL داره و XL با مایده مایده. دی XL به نظر. 2XL. نه دی. کوچوک کوچوک. Кучук. Саг бача. Саг бача, саг бача. Кучук. Кучук саг бача. Кучук саг бача. Гир, ана. Ана меша. Зур, а? Кучук. Кшо, кшо. Open. Кучук як тама мондагия як одам дига. Кучук кани кучук. Oh, for me, good. Кучук, печон. Не, барои хачам. Кучук, кучук, кучук. Кучук. Шак бача. Кучука. Духтарам дамеша. Как раз ҳам ду чиз дар кор буд. Гирифтем як чи дига форма бача якам дига. Аллоҳу акбар. О, ман майда кард. Бароям духтари Kaç tane? Big. This big. Kaç tane alacağım? 2 XL kaç tane? Tamam, şuraya gel. Bir tane. Kaç tane? Bir tane, iki tane, üç tane. Explain. چند دونه بگیرم؟ بیا ака. Ай ма рафти. This is my and this is my. I pay money. Oh. I give you 50 rial, yes? Yes. For me it's okay, yeah? Tamam. Wait, wait. Wait, wait. Huh? Майда 20 рублей. 5 rial. За чӣ мера чӣ? Не, ман агу ку чанд дона дига дунё. Чӣ ба мара гуфт, ки сабр ку, бира. Барои туро овардестан. Инаҷа барои тура кофтестан. Каштана? Ана. 100% ана. Бисёр хуб аст. Хона пӯшиш? Астағфируллоҳ. Ин дар Ютуб рекорд мешава. Не, даша. My friend, selfie with me. Selfie with me. Do you have YouTube? YouTube. No. YouTube. No. Oh yes. Why no? Open YouTube. Oh no, here. Just I show you. Wait, wait, wait. Some boy. Still? Right here. Some boy, give me eyes, right. كم هذا؟ 25. Our channel. Our channel. At first, not Ekaterinburg. This is me. I. From Russia. This is ours. Do you see Haji? It's I. Где-то бугол? Yeah. Good. It's ours. You can see yourself there. Okay, рафтем, гирифтӣ? He give? Okay. Ака, бугӯй, бигирам ҳамадам ага. Кучук, кучук. 25? Okay. Э? وقلط ده. Сафед, сафед. А чанд риол? Кучук чанд риол? Бу? А, 100 риол. 100 риол. But you already buy your toys, what? Рафтем? Eh, no, no, don't, don't climb, don't climb. Не, нормально, и чи акция шудаги, арзон, а? Арзон, а? Дешевле. Назад мегӯм, сенсун. Ай, боварди, сад, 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 сад дорам. Ҷоша нишон те, ман барам гирам. Як занги телефонӣ. Як занги телефонӣ ода. Рафтем. Э, ман шӯхӣ ёфтум а. Чё 35 сом гирифт? Чё? Кучик, кучкина. 10. Салам алейкум. Тамом. 25 сом, зо, бо чӣ мегӯ? Бо 5 сом гирифт. Пули таксиро мо метим зинаша. И хурмо чӣ? Иҷа талпай намешава. Дида маъқул нест. Ина магазин дорем. Салом алейкум. А. Мега ҳа. Будру. Чанд пул даи? Чанд пул даи? 50 риёл. Иш чанд сомон? Чанд сом? Ходи 10 риёл. 10 риёл? Охи, ира чӣ корш мекунӣ? Шараб, шараб. Авлош бихарем. Туи соседний дорог чӣ дорад соседний? Ходи па. Не, духи маст не ку. Салом алейкум. Sweet. Not sweet. No sweet? Yeah. Aqua. Aqua. More. Water. Water. Do you have? Water. Fish. Az بکوبینه. Yes, look like this. What is it? No. Thank you. It's normal. Чокаде? Ине, а, не чанд пул? 110 риёл. Не, барои ман мешава, барои ки ман савдо дарем. Инаи, инаи, о. Савдо дарем. О, ана ира, я бокс. Ина нигаҳ ка, 140 сумай. Ҳамеро ман 70 гирифтам ку, ҳазрат. Ина ҳамеро 70 гирифтем. 140 сумай. О, диди чӣ гирифтам? Азрат, чанд пул да? Ака, чанд пул? 60 риёл. 60 риёл. Шуд да ко. Материалаш чӣ қадар ба фикр мепаза гардида? Шапка дора неудобно, а? Удобно? Дараҷара нарасти. Ҳала ин хуршид 140 риёла, 110. 140, 110. Якта ба он. Эй, бин чӣ хушрӯ. Наса шаш риёл бин. Э, не ёзу. Кадом кабута? Мада? Э, мада. Ина и цветам ништяк, ай. Яки и цвет не бароча газ воротник ай ку воротник до. Воротник до, да? Ана воротник до, не, не. Воротник дорш хуба. Merhaba arkadaş. Gel baksana. Baksana. Oraya, oraya. Uzun, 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 uzun oraya. Şarf yani. Şarf ha? Bu şarf, şarf. Bu şarf. Şarf. Bu kahve. Oriel, Oriel, Oriel. Oriel. Ya 10 riyola. İç riyola. Bu 30. Pakistan. Takım, takım. 30 riyol. 30 riyol. Pantolon olmalı ya pantolon. Ha sen. 30 şarf mı? Ha şarf. Oriel. Çok soğuk. Müslüman, Müslüman. Müslüman olacak. Selam aleyküm. Çok güzel, çok güzel Müslüman. Buhari Müslüman, çok güzel. Абудюну бия савдо ба ту ёд гирам. Ай пешум мегзари савдо мекунӣ, на дашнома, на хӯрока нечи. Баъд ай худмон сар. Забоншонро намедонӣ охи. Маълума, ами одам ай худмон гапи бад маълума. Ё ҳеҷ мард аз духони кора намекунад. Беҳтарин ҷои намоз, но? Купурчиам хӯрда. Сирио. А? Ку. Ку, ку. Чанд сумай ана пул? 60 риёла. Акай чанд риёла? Ней. Уже вақти намоз шид чӣ бало? Чанд риёл? Ма риёл. Чӣ гап шид? Уна бин ҳама махкам писа. Соат абин чанда? Биё дим этаж броем. Дим этаж броем. Не чӣ пулай, не чӣ пулай дадаш шумо? Не, ох, у қадар медонӣ чанд ҳазора? Як миллиона. Як миллиона ё. Рафтем дим этаж. А? Атра. Кане атра? Ина сириоли китой хушрӯ. Сириоли китой хушрӯ. Материалш ан чӣ приятный. Я ҳама атр мефурӯшам. Салом алейкум. يا مرحبا. I need one دخي. Good. Perfume? Yes. عود؟ Good, good, good. This one is Yeah. You need blue, خفيف. Aqua. Huh? Aqua. Agua? Aqua. Water. This is This. Lively. Yes. Leveling. Nice one, leveling. How much? Lively. Leveling, small or big? This, This one. size. 60 yeah. 60. 50, 60. 50, 60, yeah. 60, yeah. But original, France. Paris. Fransız girdi. Thank you. Ҷо буду ҷой кунам? Ҷо надорем, мен аслан. Духи. Я духи гирифтам кор як. Listen, so, so. Меша, а? This how much? This ozone, ozone, ozone. Ozone. Ha, I need ozone. I need ozone. این ozone. ولی این نفره. رنگ. اینی اینی اینی. رنگ تا میگم. Ozone, ozone. درازه. این نفره. Шарф şans mı шарф? Aynı aynı. Aynen. 15 riyal. 15 yıl. Ozone, ozone. Ozone yiyin. 10 riyal ne to? 10 riyal. 10 riyal. این کشمیری, bu کشمیری. Bu hakiki. 10 riyal. Bunlar iyi nefere. این bak. این خانه bak. Riyol, riyol. این ne? این ozone. Riyol чанд? Riyal. 45. 45. 20. 3 mı? 10 riyal. 10 riyal. Lazım mı? Ana, хушрак конечно. И чанд риал? 45 riyal. 45. Bakma. این من نه. Riyal. Дута 15 риал. А, друга. Дута 15 риал. 15 риал. Ту 15. 15, 15. Ha, 10 riyal değil. Do you have 10 riyal? No, this is. Нам ҷои намозон чанд риёл бошад? Намедонам шей токшей. Чанд риёл ай? 10 riyal. И чанд риёл? 50. 50. Ё чи? 10 riyal. Ай. Божам, Ҳамина ку бугу ду таша 15 метавон? 10? Ту 15 риёл. А это? 40? 40 риёл. Во, илои. Машалло, даст мегири мера. Қолин. И чанда? 30 riyal. 3 riyal. 30. 30 riyal. No, Таджикистан. 30 riyal, 30. 30 riyal. 30 riyal. Нормально. А и чанд риёла? 80 риёл. 80 риёл, а? 80 риёл. Ё чанд риёл я? 100 риёл. 100 риёл да. Қурбон. О. А. Ин форма чанда? Ин форма зеб мо дора. 250 риёл. Я таим мегирифтӣ тамом. 250 риёл чётко. Ана эй баба бачара. И чанд риёл? И чанд риёл? 50 риёл. Ачан донишав 50 риёл қимате. 50 неки хушрӯ. Зебо. 25 риёл шудан, а? И чанд риёл? 150 риёл? 120 риёл. 120. Тоҷикӣ медонӣ, а? Ташаккур мемонам. Хафа нашуд. Наши? Yaxshi, yaxshi. O'zbekiston? No, Tojikiston. Tojikistonda mashallah degan. То Netflix geldi. Наҷас. Бала. Маликул. Ягон ҷо. Маликул. Ягон ҷо намонда. Бала ҷаннат куку. Надора чи чи? Ҷаннат куку ла. Беринда. Чанд пул? Да. 10. 20. Ne lazım? Yaxshi, yaxshi. Brother. Understand. Just a minute. Brother. Just a minute. Ne lazım? İkram inşallah ikram. İkram var. Ne lazım? Okay, just a... Ha. Tarishkam xalqqa. Nashiday tarishkam. Safam bechaki. Yarım ol gitsen ko. Yarım ol bakın. Yarım ol. Dur. 180 риёл. Ҷошиди? Ҷошири. Эй бача, биё. О, бача, ро. Чанд пул даи? Чанд пул даи? Чанд пул даи? Риёл. Эшон Анвар. Юз. Икрам. Икрам. И 50 риёл. Эшон Анвар. Эшони Анвар. Эшони Анвар. Эшони Анвар. Сейчас скажу. Эшони Анвар. Як тара бинем. Хати шарф шай. 50 риёлш меган. 120 риёла. Кита гуфти мегирам ку. Се сафе. Оя бор бин. Майда? Big size. Намешава. Охай дар хона барои намоз ҳеҷ гап надора, алтериатор боша. Дар ҷои намоз чӣ медозам? Original है माल लूटेंगे, ओरिजिनल दुबई। देखिए, ओके तमाम। Аз мерухта ҳамеша Dubai. Ya orang Jokowi. Orang Jokowi lihat dulu. Охи, дар вақти намозхонӣ ҷо надора? Ман айҷаби оригинал чура нишон додам. Ин ади? Оригинал ам. А? Е, ҳам прасую мегам. А я намегам. Биромадам. Ку я бор нахи амора пурсо хи яки арзонан охи. Амон. Марвори ҳастай ку? Я пурс шанс нахо. Шанс меёни? А, ишон. Чанд пул дора? 30 риал буд. 30 риал. Арзон. Ин чи аст? Тасбих нест. Ин чи аст? Black lip. А, даста. Чанд пул даи? Дастбанд. Чанд пул? 1 риал. 2 риал. А, stone, не? Пластик. Пластик. Stone, фи. Stone. 5 риал. Stone. तस्बीह चोब नारगिल дора. Чӯб. Дия, хая интаре арзон бигирем. Э, арзон мегӯям, таре тахшру вақтмона бигирем. Хушру не, охе, он барои удобный, дар киша. तस्बीह юсур дора. तस्बीह шоҳ мақсуд дора. Ӯ тасбиҳи чи аст? Э? Дароз чанд та? Э? Поёнгир. Аҳа. Юсуф. Чанд пул? 400 риал. 400 риал. Ина қимат дора. 1000 риал, 2000. Ина итариш ҳам аст, ина марворӣ. Ман дар кисам дорум. Ман надорум охе. Я таксургиам ки ман дар тасбиҳу хеле вай маҳкум нест. Чанд пул даи? Ин хушрак нест? Ин таш. Stone. Акик. Чанд пул? 5 риал. 5 риал та бигирем, тамом. Не, оно 5 риал ау. Ай чи? Устухони шутур. Устухони шутур. Инам 5 риал. 10 риал. Ман он сафеда, А? Не, оно сафеда қабли 10 риал. Не, я? Майда буда. Майда. Инам ё буге чемаи чи гирсан? Чемаи пластмас гирсан, ё хуба. Оригинал 30 риал Е, ҳамтари бо охи 30 риал ман ба кама нагирифт. Ҳоҷи бе, ҳоҷи чӣ бутун бартон арзонтар кардам. Марвори чанд мети? 15 риал ҳам метим, 20 риал ҳам хайра баш. Ина 10 риал. Я охирам я 5-6 та о гуфтагиам. Ҳамтари гуфтиам чам. Ман просто ҳаҷи. Ака ҳамаша 10 риал боша, а? Даҳташ 10 риал охи, а? О, хайр. Не, хеле овардаги буд чам. Қочам харид кард ки. Ҳамин дастам пол не духи шабидиан ҳамаша. من نمیتدی در کور من 5 تا 5 ریال میشه یا ریالی هم داره. یا ریالی نمیتدی 5 ریال یا؟ هسته کدام راه قدر راه هسته کو قدر راه هسته کو چند ریال داری؟ چند ریال داری؟ 15. کمای دار این درونش خیلی دارم 10 ریال داره. چند ریال داره؟ اینو 10 ریال. این درونش هم خیلی داره؟ همین خیلی داره ده؟ 15 ریال. شو کن این خودش چند پول؟ 35. 35. شو کن نه تگستان نکن. نمی بابا این همی همی چند ریال؟ اوه 90. 90 چند میشه؟ چند پول میشه؟ ریال. ریال ریال ریال. 2 ریال، 5 ریال، 5 6 ریال. 90 ریال. 90 ریال. 90 ریال. How much? 80 80. ربابي بو زانو کو بات 100 100. ابي لا فايدان 100. این کامه چسبان زور بدهی. این پریون زور بده. پریون زور بده. این ایده چیه؟ 72 دخی. چرا تاب گیره؟ یا دخی گرفتن در کو. با اون بچه را. No, for me. For you? For another man. For девушка? No. Мужик, мужчина. Arab. How? Many. Too much. Too much. Ey kır tamam neyse hayır ne parçam posada. Kavat şmera. Ҳама чи ҳастанд як дан тупик? Не, рост. Лабиринт лабиринт. Я магазин дорам. Барои дӯстам як та хурмо барои он бача якам дагар тамом. Ҳамаза гирифта. Ана медурем. Хамсамида додем. Як та барои муҳаммад. 65 риёл. Магазинча. 25 риёл. Магазин шумай магазин. Ягон чиз соз надора. Дора барои моне. Дурай пара мебарем, мерем. 20 риёл кепка. И чанд риёл ай? Ё 110 риёла. Ами қапидиш. Авона найса гапанда. 110 риёлш медем, қариб худаш 30 доллар меша. 33 карат 6 чанд меша? 3 карат 5 3 3000. О бачо. 1000 сум меша. 1000 рубл, 1500 рубл. Вай, мумкин мебарем. 10 риёле. Чанд риёл бошам? 10 риёл. 10 риёл, да. Шайх араб. Риёл. Сиёҳ ё сабз сафед? Хеле кабутош камтаракам, ки ҳастанд. Продуктовый магазин. 50 риёл. Ин як китоби калони хишу 50 риёл. Анамион хишлака. Анамион хишлака. Бист панҷ мебуда? Мефурем ё боло мерем? Рафт. Фарқ надора. А? Айс намефур, айс фақат мебурой. Якам ҷойнамоз хушрӯ буд, беҳад хушрӯ буд. Мардак нишон дод кун. Беҳад ҷойнамоз хеле падарш не. Инаҳа. Иҷа 40 риёл, иҷа 60 риёл. И чанд риёл ака? 50. 50 риёл. Уҷа арзон. Амуҷа арзон буд. 30 чанд риёл гу. 35 риёл. Омдаст. Ин ҳам столое ки менависам шумо. Чанд риёл буд? 25 риёл. Дав берун 10 риёл. Рафт. Боло мере лифт кардем. Ҷуз намехӯрем, ҷуз. Ҷуз мехӯрем? Ҳа? Чӣ хел аст шароиту возможност? Чӣ хел бошад, гап зан. Желание. Ҳа? Турбам дошта. അവനാണ് സ്വന്തമായിട്ടാണെങ്കിലോ Чанд сумаи? И чанд сумаи, чанд сумаи, чанд сумаи? 5 ريال مانجو كوكتيل. 5 риёл. Ай. О. Ай мегирем, ҳа? Манга? Yes, манго. Бе ма тимаш ту такси да пул додӣ. Дус. Не бе ман тима сурх кунам дадӣ. О, хай. Расход ки расход мо чанд мешавад, ду тақсим мекунем, ҳа? Ту yes, ту. Ту манго. Оби анор буда чӣ бидеи? Ҳаминҷа ҳам қатиша мебарем. Хеле? Биямояй. Тамом, хеше. Рафтем ака. There's a lift, lift. Поён мерем ё фур мегардем ҷора? Е, поён фур. Короче, бародарони азиз, аз торговый центр биромадем. Чизе ки тавонистем наворбардорӣ кунем, ба шумо пешкаш кардем. Дальше манозам ба худо бо ҷое ки рафтам бо наворбардорӣ мекунем. Ин бигем як торговый центри Макка аст. Салому алайкум, бародаро. Инҷо як чанд намуд ҷойнамозҳое ҳастанд, ки чанд нарх доранд. Агар аз назди ҳамун масҷид гирӣ, шахсан мо намира дуташа 15 рубл гирифтем. Дар инҷо як донаш 16 буд ё 18? Дар инҷо як донаш 18 рубла. Ин магазин рӯпарӯи магазини ҳамин гостиницо, назди гостиницода беҳад қимат мефурӯшанд ҷойнамоза. Бо ҳаста баъзе чизое ки дар дигар ҷо қиматае, дар пеши гостиница арзон. Барои ҳамин қасаве доданем, бародаро, ба шумо, ки барои харид кардан ҳадаф нашавед. Аз ҳама ҷо нархи навора пурсед, баъд насиб боша омада харидорӣ намоед. Ё ҳамин қалбандои ҳамин шаҳрам. Чанд крона пул чанд суман? Чанд пул ака крон? 10 риол да. Я бародар ҳамҷа саки як қурон дар ютуб майда айҷа мегира. Салому алейкум, бародарони азиз. Чӣ хеле ки дар ин ҷо мебинед, Men's Prayer Room, яъне масҷиди мардона медурем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин масҷид дар гостиницаи мо аст. Беҳад масҷиди калон ва масҷиди хушрӯай. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Инҷа нависондагӣ аст. Ин масҷид, ин масҷид метавонем бинем ки аҳа масҷиди мо дар куҷо аст. Дар гостиница масҷиди калон кардагиам, беҳад калон, хел просто так калон нест. Масҷид беҳад масҷиди калон, масҷиди хушрӯа. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мо ҳаминҷа намоз мехонем. Намозмонро дар ҳаминҷа мехонем. На масҷид беҳад масҷиди калона. Бародаре ки Қуръон мехонам, ана инҷа ҷои қуръонхонӣ аст. Чарх дора бо мо мустақил. Инам қуръоншонро мехонанд, чархошон исусу меҷунбонанд. Ҳам ҷои китобонишона. Инам хеле. Масҷид беҳад масҷид калона, се дар дора. Як, ду, се дар дора. Кадом дарш ки мефорад, метавонӣ бодрои намоз хонӣ. Даже як, ду, се, ҳатто чор дар дора. Ҳатто чор дар дора. Дем бародаро, чор дар дора. Ҳозир бо беруни ҳамин масҷида нишон метавон ки боз чӣ дора. Ҳамин ошона ки масҷид дора, инҷа ҷои ҳабчикамонӣ дора. Чӣ қадар Салому алейкум, бародарони азиз. Оина халта. Боз медурем магазини продуктовиша, мебинем ки чӣ дора. Базра чӣ дора, чӣ мегиред ага? Продуктови магазин, а? И чи ай? И чи ай не ини? Квас, квас. Что такое квас? Квас? Тарбиза? Дырныш сырхай? И ҳаҷвай? Пепси дора ина ма. Пепси. Чӣ дора ку ҳазрат гап зан? Миринда меша. Не, ман намехоҳам хӯрам. Ӯ мехӯра вақт. Яхай, ман намехоҳам. Миринда мехӯри ё пепси чӣ? Э, пепси мегирем. Ман ягон чиз дига мегирам ай берун. Ай берун мегирам. Чӣ берун? Охи уҷа гарм хунук бада. Ой, ин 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 берун да ин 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 ин. Ин ин. Мо ҷинтони мезанем. Пепси. Охай пепси зато гарма. Э, ой 5 литра. Ой замзама якай. Окей, ой обычный. Ина пакет салафа. Ина стакан одноразовый. Ина майдача. Салфетко да унҷа ҳаст, метияна. Касе сада. Анам хеле упаковка метад ку. Бигӣ хай, намира бигӣ яча букам. Ма. Намира букам. Кан яча. Ҷош тамонаш. Чие мегирӣ? Салфеткое ки хона да меёрам метана гостиницако. Хона меёрам мета чо метана. Мегам эстим угрождат ка. Не магазини продуктовияша, бародарони азиз. Меша. Ина мо ятаи пепси гирифтем. Қоғаз барои чӣ? Ҳуҷҷат? Ина боло да нест. Ин салфетка. Туалет магара мегӯ? Ама чиша бихари баъд даст. Чӣ метиҳед? Магарам пулта возврат кунам. Ҳамон калидор да дои мондагӣ анко. Ҳамон калидор мегириш ва. Тамом? Ина бародарон нахӯд тайёр шуд. Ё чиам? Мороженое, ина мороженое ҳам дора. А рафтем мороженое хӯрӣ. Бема метим сейчас меша. Чуа? Ака, шумо намефаҳмед тоҷикира. Амира ҳисоб кунед мега. Ина хел тасбиҳо ҳаст дар ҳамаи магазин. Ина ям фурӯхта мешава, ака, ин фурӯхта мешава? Ина барои безопасно. Халос. И чанд пула? Нархш чанд сум ира? 50 риал. 15 риал. Хай миям ҳамҷо мекашем мерем. Ин буд магазини продуктовиш, бародарони азиз. Продуктовый магазинеш инам хеле хозяйственный ам дора, продуктовый ам дора, ои замзам ҳама дора. Инҷа парикмахерам дора. Ин ҳамаш дар наздикии ҳами чи мо гостиница. Ҳар як гостиница бахча дора. Бародарони азиз, дар охир гуфтаниам, ки ба ҳамаи шумо дар ҳақиқат давлати мусулмонӣ мебиёд. Дар ин ҷо ҳар як гостиница аст, торговый центр аст, ёки ҳама ҷойҳое ки общественный мегӯям, фоида ба мардум аст, фоида ба худи ҳамин давлат аст. Он ҷо ва чӣ дорад? Инҷам ҳама хел. Мо ай момент истифода бурда, иншоалло меем намозакомонро мехонем. Бисмиллаҳир. Майли, хайр, Худо ҳаматонро нигаҳбон боша. Сафедам бин, ҳа? Ӯй мекунӣ, ӯй мекунӣ. Анам ра, бия, анам ра. Халатааш хуб аст. على 15 ريال، على 15 ريال. قبل 15 ريال. Ина куфтои хушрӯ. 30. Чанд пулай? 30 ريال. Сирио чанд меша? Си риол? 60 ريال. ايوه هذه ثلاثة. Хушрӯ сирио. 30 30 30 30. 25 риоли буд? ريال. 30 30. 5 ريال، 5 ريال، 2 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. هيا 5 ريال، 5 ريال. هيا 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. هيا 12 دانة 5 ريال، 12 دانة 5 ريال. 12 حبة ب 5 ريال، 12 حبة ب 5 ريال. هيا 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. هيا على 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. Агар бигирӣ, сафед намегирӣ. هيا 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. 12 دانة 5 ريال، 12 دانة 5 ريال. هيا على 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. هيا على 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. 30. Дорум куята. Агар да салом алейк бошад, камтар айё метиш. Nomor 38. 38. Nomor 38 nih, nomor ini. Berapa? 100. 130. Ки рафтин сарам сафед шуд. Да автобус панак зад сарам. Тасбеҳ гирифти ҳамин ту? Ҳамин ту тасбеҳ гирифти? Ман пакет тасбеҳ. 10 сум мегам? 10 сум? الاثنين مش ب5 ريال يما. 10 сум 10. خفيفة يما. А тапа хоре? Копия двойники. 10 ريال 10 ريال 10 ريال. 5 риёл да. 5 риёл ё ки се риёл? Не, не, не. 4 риёл да, 4 риёл. 4 ريال حقي على 4 ريال حقي 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 риёл да ҷа. 4 ريال 4 ريال 4 ريال 4 ريال 1 риёл. 1 риёл. 1 ريال. Салом алейкум, бародарони азиз. Нами як стоянка меган, автостоянка меган. Ки автобус, ҷойҳои автобусое ки бепул. Ҳамаш номои гостиницаҳо дар пушт наистагӣ. Ана и пушта нигаҳ мекунем инаҳа. Пушти соат ай ҳами кадом ки ҳаҷ омад наёфт, пушти ҳами соат биёя, ин ҳами стоянкаро нишон метавон. Ҳозир мо ҳам рӯзша нишон метавем, ҳам шавша. Ки шумо биёед. Ана омадем ин автобусҳое ҳастае ки ай кадом гостиницае бошӣ, ҳамун гостиница номаш дар танаш наистагиа. На, ё дар пушташ надиде? Ё дар пушташ наистагиа. Ана специальный автобусҳо ҳастае ки барои шумо. Имина барои ҳамун гостиницаҳои шумо. Ина ал или Албатума. И Албатума. И Албатума. О. Инаиш Алян. Оя. О, ина Миллениум. Ина михе. Ина ина чикар каймон астага бо. Ина ҷан астага. Эм. Не метро бе пул ҳеч мера. Пул ман наметина, ҷа маҳкам карда ҷӯи пул. Ина ака. Мега дар ҷое бошум, қати занам бошум, записм кун дар YouTube партон. 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال. شالlar al şal şal 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال. 2 ريال 2 ريال 2 ريال 2 ريال. اه يا عمي 2 15 هو اللي ما بلاش. 15 15 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال. شالر آل شال شال 5 ريال 5 ريال 5 ريال 5 ريال. ريال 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 ريال. چند سمای؟ 15 دو 15 ريال کی دو تو 20 15 ريال. چند پول میگه؟ چند پول میگه؟ 5 ریال 5 ریال 10 ریال. دو دانه 15 دو دانه 15 زوج 15 زوج 15. كم 15؟ اثنين ب 15. كم؟ الواحدة 15 ولا اثنين؟ لا لا اثنين ب 15. وزینه سبکه سبکه نکشوا. چند میگه؟ دو تاش 15 روپیه. اینا سویت دو دانه 15 ريال. دو تا بگی 15 روپیه میتونیم دو تا تقسیم میکنیم. دو تا میگیری تو دو تا. تركي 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 نمبر 1 نمبر 1 نمبر 1. كم؟ حبتين ب 15 زوج 15 كي وبيش. دو تا وبيش. زوج 15 زوج 15 صليتين 15. ما هم دو تا میگیرم. زوج 15. بله صليتين 15. زوج 15 حبتين 15. شنطة وتركية ما تيجي. زوج 15 صليتين 15 صليتين 15. يعني ما فيش شنطتين. 15 15 صليتين 15. مسكابة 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 مسكابة. طرفة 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 طرفة. مسكابة مسكابة. دو iki 5 ريال. طرفة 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 طرفة. 5 ريال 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 5 ريال. كارث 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 ابو رحال. ور میگوی برو میگیر. 10 10. 5 ريال. چند پولایی؟ 15 15 15 15. Vai, Marcelo, mais. ها؟ این ما سوستر ای قدمه پازه. چند سمایی؟ خمسة، ساعة أبو خمسة، ساعة أبو خمسة. 5 ريال، 5 ريال، 5 ريال. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Сари либос намегзарем. Сари либоси занона 50 риёл. Тамоми намуди сари либоси занона ҳаст, нарх навош. Инаи 30 риёл, вообще-то арзон буда. Ҳастин калта бурхона намепуша, буруш ягон чи мепуша. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина, бародаро, рафиқон, азизон, 50 риёл. Инаи 100 риёл. Сари форма либосҳоро тамошо кунем, пахтагиан, чисто натуральный. Ина бинем, ина ёш 70 риёл. Анамихе 70 риёл, 70 риёл шуда. Инҷа ягон чиз барои худмона нест, бародар. Бовар ки ягон чиз барои худмона нест. Ҳаста инамия. Ина кӣ мепӯшайда? Ашаглони ростина нашидиҷа, нашидиҷа. Хай, мебинем бо кадом зана мепӯшам, кадом зана беҳтар мепӯшан. Yok, هم خیلی دوستان. Тош метиҳан ки ягон занаки тоҷик хеле намедодам. Рафтем, ина ҳамсоя, як бор дига ҳамсояша дурем. Биё. Ина сар либос, ина 65 риёл, беҳад вазир хушрӯс беста. در پوزیسیون خودم شما بالا پوزیسیون خود مال به این درجه جور موضوع رو باید. Ира ҳамин ҷамиёри компютер, баъд мепӯшониш. Ҳамин ҷамиёри, баъд мепӯшониш. Зӯрда. Кор накунӣ, ҳамаро ҳавасманд кунӣ. Як ба фикрам, инҷа қиматтарака. 125 риёл боша, агар қимата. Инаш чи? 100 риёл, 40 риёла. Магазин, ҳам магазини химон арзонтара. Он магазин ки дадони гостиница ку, вай арзонтара. Ина барои тавоф, тавоф чанд круг гаштиё. Тасвирҳои натуралӣ. Неми чандия? Купрс чанд сум? И чанд пула, атандо? И ба англисӣ чанд мешавад? 20, 20. 20 риёл. شوف cover، cover مصحف. Ина суратҳои Маккара бин, рӯи санги сиёҳ. Мо фақат формои занакӣ иҷа дидем. Бیا бидроем, хе меброем, мерем. Хая, ба навор бигирем шон, чи ба навор видеошон кунем. Ина тамоми намуди сар форма либоса ҷо шуди, аз ранд гирифти. Сари либосаро бинем. Хай, барои фасони фасонам, барои базеби базебам, барои вай бо вай айда. Ана не, ҷонон буда. Чанд пул буда? 44. Нархиш 252. Ай, нархи мошини мада қимат да. Нархи ҳами писабдагӣ мада да қимат, қимат, қимат. Магазина торговый ш бо қимат да. Ой, хелишам дошта, мепӯшӣ. Азрат, чо кайна ё хушрӯам ку, созам. Ё чанд риёл боша? 150. 100 риёл. 150. Материали хушро, на? Купик чанд пулай? 150 чӣ меша? Ин инҷа бояд нархш наистагӣ боша. 68 риёл. Биё бирем, я шикамора сер кунем ҷура. Ай кирто то бигара тамошо кунем, ҳеч ман.